аввало ассалому алайкум шаҳрвандони ҷумҳури тоҷикистон, тамоми қишри ҷомеаи шаҳрвандӣ, муҳоҷирон, мухолифон, муборизон, озодихоҳон, аз мансабдори оддӣ то мансабдори баландпояи озодихоҳ. ҳамирӯза мавзӯе ки мо кардагем, имрӯз рӯзи байналмилалӣ, рӯзи милитсияи тоҷик аст. ҳамна як таҳлил мекунем. вуҷадам ҳама одамои ҳама бад кор намекунад, одамои хубам кор мекунад. қисман ки ҳамун император ба хизмат мекунад, феодало ба хизмат мекунад, ғуломдоро ба хизмат мекунад. ҳамошта таълум надорад. барои ҳамин пеш аз мавзӯе сар кунем, якта система буд, системаи макиавелизм мегӯяд, Николо Макиавелли. ҳамун системаша ҳам хеле нависта шудааст ки вуҷада тоҷикишта бугум, император ҳамавақт ба воситаи армия, ҳамин мақомоту ҳифзи ҳуқуқ ба мардум дӯст намедорад. ӯ ягон вақт мақомоти ҳифзи ҳуқуқ милисияро дӯст намедорад. ягон император, ягон феодал, ягон диктатор ягон вақт дӯст намедорад. ягон милисияро ё амнията ягонча дӯст намедорад. ҳамун системи Макиавелли хати ҳамихе ки ӯ танҳо онҳоро барои абакашини бой шудани худаш истифода мебарад ва ба воситаи онҳо ба мардум зулм мекунад. зулм мекунад, штоби мардум ҳамун мақомоти милитсия, амният анамиёра шум бинад, да, ба ҳисси бадбинӣ пайдо кунад. мардум ҳисси бадбинӣ бар мақомоти ҳифзи ҳуқуқ пайдо мекунад, милитсия, амният пайдо мекунад. ӯ суми мардума мегирад, маоша кам мекунад, шароитша безеб мекунад, шароити хуб наметад. амният, милитсия, тамоми ҳамин мақомоти ҳифзи ҳуқуқ да ё мардума ғорат мекунад, мардумда зурӣ мекунад, зулм кара пул мегиранд, бо пула ӯ мегирад, ӯда бурда метаванд, боло ӯда меравад. ҳамин тавр мардумба пешишта шумрӯ мекунад мақомот. ин яке аз ҳиллае ки тактикае ки ҳамун макиавелизм ки истифода мебарад император, феодал, любой ғуломдор бар зидди мардумаш, штоби мардумба пешишта шумрӯ шавад, штоби дар любой ҳолати сар задани ягон хезиши мардум якум ҳамода қасд мегирифта меравад ба милисияда ё намедонам армияда ё амниятда, и вақта мебурад барои гирехтанаш. ҳамахели система дорад макиавелизм. бинобар ҳамин имрӯз ҳамин таҳлил мекунем. рӯзи милитсияи тоҷик аст. дар сафи кормандони милитсия на балки ҳама инсонои бад фаъолият мекунанд, инсоное ки танҳо ба император хизмат мекунанд, фаъолият мекунанд, ба ҳамин клан, ба режим, ба системае ки сохта шудааст барои дуздии ресурси мардум хизмат мекунанд. на балки хеле ҳаст инсоное ки дар ҳақиқат дар тарафи мардум ҳастанд, ба мардум хизмат мекунанд, лекин аксар ҳамун боло ки аз ҳамун ҷои данғара ҳастанд, одамои худаш ҳаст эмомалира, во танҳо ба ҳамун оила хизмат мекунанд, ҳамун клан хизмат мекунанд, интереси кланда хизмат мекунанд. барои ҳамақа имрӯз як бори дига ман худам ки дар мақомоти корҳои дохила кор кардаги ҳастам 11 сол. ман бисёри онҳоро мешиносам, бисёр одамои хубам ҳастанд дар он ҷо. 90% одамои хуб ҳастанд. рости гапа ман мегӯям шумо, да ҳамун 10% ки мардума ғам метан, ҳамун 10% вай приказ мегирад. ранге ки бисёр муборизо бояд правилно фаҳмем ки шумо вақте ки
определённый группада тааллуқ доритиам ё определённый ҳаракатда тааллуқ дори вақте ки мегӯд ки ягон чи навис чатда менависи ӯ ҳам ҳамхе определённый задание иҷро мекунад ӯро бояд правилно фаҳмид но аксараш мардумда дилиш месӯзад но илоҷ надорад ҳамун нафароя аксариятш ки 90% аст тамоми корвандои мақомоти ҳифзи ҳуқуқа асосан милисаро бо рӯзи иди каспиёшон табрик гуфта ба онҳо умри дароз рӯзгори тинч хотири хушиҳои зиндагиро орзу дорем ягон бадӣ нест армияи мардумии озодихоҳи тоҷикистон ин танҳо ба манфиати мардум сохта шуда танҳо ба мардум хизмат мекунад зеро ки кормандои милитсияам бояд донад ки вақте ки ман худам коркарага ҳастам медонам ки чӣ хел система кор мекунад чӣ хел сипориш мешавад чӣ хел иҷро мекунанд барои ҳамин бояд тоҷикистонда анамихе система дар кор буд ки ҳеҷ кида подчинатсия накунад барои сохтани ҳаракати ҳамин як мардумии озодихоҳ армияи мардумии озодихоҳи тоҷикистон ки ягон касда подчинатсия накунад на хоҷа на берун на дохилда подчинатсия накунад танҳо ба мардум подчинатсия кунад барои он ки дар сафи армияи партизанҳо кормандои мақомот ҳам бисёр ҳастанд аз тамоми соҳаҳо аз тамоми мақомоти қудратӣ бисёр ҳастанд ва бинобар ин ҳамаи шуморо бо ин рӯзи иди каспитон табрик мекунем шумо имрӯз биромаден суҳбат карда будем баъзе инсоноқатӣ ҳамаи шуморо ҳурмат мекунем касе ки тарафи мардум аст зеро ки ман ҳам мисол аз дохили ҳамин мақомот баромадаам ман тарафи мардума интихоб кардагӣ ҳастам бо мардум ҳастам лекин он нафарое ки бо мардум ҳастанд ҳамура бояд бо идотон табрик мекунем барои ҳамин мафҳуми ҳамин милитсияи шаҳр метем айгиҷо пайдо шуд таърихаш ҳамаша шаҳр метем ки шитоби детайл нашавад одамое ки комментарияда менависен ҳамин комментарияда фридом озодихоҳ ба ҳамун одамое ки зиндониҳо ҳастанд ҳамон нависен ина ман мемонам анам хеле навистан гирен озодӣ танҳо анам хеле чизоро нависен зачем спор накунен дар кор нестад ӯ одамое ки определённи гапое менависанд ӯ одам аҳамият натиҳен бинобар ҳамин милитсияи мафҳумаша шаҳр метиҳам ман шумо гӯш мекунед ки чӣ хел пайдо шудагӣ чӣ хели таърихиш аз таърихиш сар мекунем аввал ҳамин таърихи милитсияи тоҷик и аз дар асоси адабиётҳо гирифта шудагӣ чӣ хел пайдо шудагӣ асосаш милитсия барои ҳаминҷода ози нависагӣ бо ман мехонам гӯш мекунем барои барҳам задани диктатура пайдо шудагӣ милитсия барои барҳам задани феодалҳо барои барҳам задани империализм императорҳо барои он ки онҳо феодалҳо моликияти мардумро медизиданд мардумро ғулом карда буданд милитсия сохта буданд соли 1917 барои ба манфиати мардум хизмат кардан аз диктатура ман мехонам шумо гӯш мекунед ин мина диктатура навистагӣ аст касе ки милиса ҳастӣ бо медроӣ мехони ҳанами чизора факто кати гап мезанӣ таърихи милитсияи тоҷик дар замони собиқ иттиҳоди шӯравӣ дар ҳайати милитсияи шӯравӣ фаъолият намуда то замони ба даст овардани истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон 9 сентябри соли 1991 ҳамчун милитсияи шӯравӣ муаррифӣ карда мешуд фаъолияти милитсия дар қаламрави ҷумҳурии тоҷикистон дар давраи сипаригаштия хусусиятҳои ба худ хос касб намуда марҳила ба марҳила инкишоф ёфтааст паҳлӯҳои гуногуни фаъолияти милитсияи тоҷик дар асарҳои доктори илми таърих генерал майёр А.Ш. Розиқзода факт кати мегӯем А.Ш. Розиқзода ҳам китобҳои хонда инами генерал таърихи ташаккул ва фаъолияти милитсияи тоҷик доктори илмҳои ҳуқуқ полковники милитсия Н.Ҷ. Назаров милитсияи тоҷик дар шароити истиқлолият 1991-2009 номзади илмҳои таърих полковники Мустафӣ
А.М. Абдуллоев асарҳои ҳуқуқӣ ва амалияи низоми пенитенсиарии Тоҷикистон дар нимаи дуюми асри 19 ва ибтидои асри 20 ба таври васеъ дарҷ гардиданд. ҳукумати муваққатии Русия ана ташкилшавиша мегӯям. ҳукумати муваққатии Россия милисо гӯш кунед. чӣ ташкил таърихда аввал бифаҳм ки барои чӣ шуморо сохтагӣ ҳастанд. 6 марти соли 1917 қарор дар бораи барҳам додани корпуси жандармҳо, ҳамун милисаое ки ба императоро хизмат мекард, жандармҳо буд номаш. ва 10 марти соли 1917 қарор дар бораи барҳам додани департаменти политсияро қабул намуд. Политсияе буд ки ҳамун императоро ҳамун киёба шоҳигариҳои хонигариҳо ба хизмат мекард. қабул намуд. Политсия ба милитсияи халқӣ табдил дода шуд ки роҳбаронаш интихобӣ буда ба мақомоти идоракунии маҳаллӣ тобеъ буданд. аммо милитсияи ҳукумати муваққатӣ баъд аз инқилоби октябр 25 октябри 7 ноябри соли 1917 барҳам дода шуд. вазорати корҳои дохилӣ сарраёсати корҳои милитсия 2 декабри соли 1917 барҳам дода шуда ба ҷои он комитети ҳарбии инқилобӣ таъсис дода шуданд бо ташаббуси Ф.Э. Дзержинский основатели анамин мақомоти ҳифзи ҳуқуқ аст ки хати ҳамун Ленин Сталин буд. вай худаш партизан буд. аксар барои ҳамун тарафи мардум барои сарнагун кардани феодализм, ғуломдорӣ мубориза мебурд. айни ҳол современни ғуломдорӣ рафта истодааст Тоҷикистонда. Дзержинский комиссияи махсус аз навташкилкунии ҳифзи шаҳр созмон дода шуда милитсияи кӯҳна барҳам дода шуд ва ба ҷои он милитсияи нав бунёд гашт. 28 октябр 10 ноябри соли 1917 комиссарияти корҳои дохилӣ қарор дар бораи таъсиси милитсияи коргарро қабул намуд. милитсияи коргар ҳисоби коргару деҳқон мегӯн ку ҳисоби намин одамое ки нами сафи партизанҳо ба активни инсонҳо сафи озодихоҳо ба аз сафи анамихели инқилоб шуд. милитсия ташкил карда шуд аз сафи анамихели инсонҳо. фаҳмиден барои сарнагун кардани империализм, инамун феодализм, ғуломдорӣ. баъди 5 моҳи аммо ҳукумати муваққатии Русия қабул баъди 5 моҳи фаъолияти комиссияи корҳои дохилӣ НКВД моҳи марти соли 1918 бо пешниҳоди комиссари корҳои дохилӣ Петровский масъалаи ташкили воҳиди хизматии милитсия гузошта шуд. 21 марти соли 1918 дар маҷлиси шӯрои комиссарони халқ масъалаи пешниҳоди низомномаи милитсияи оммавӣ ҳамчун мақомоти коргару деҳқон милитсия аст. мақомоти ягон хона бо одам хизмат кардан не, мақомоти коргару деҳқон таъриха бихонед. ира ман нависагӣ нестам, чиста факт катифтестем. коргару деҳқон ки ҳимоятгари ҳуқуқ ва манфиатҳои меҳнаткашон мебошанд гузошта шуд. 10 майи соли 1918 ҷаласаи мушовараи комиссарияти корҳои дохилӣ НКВД чунин қарор қабул намуд. милитсия ҳамчун воҳиди доимии шахсоне мебошад ки функсияи махсусро иҷро менамояд. ташкили милитсия бояд новобаста аз ташкили артиши сурх гузаронда шуда вазифаи онҳо ба таври қатъӣ ҷудо карда шавад. ҳамин тавр дар лаҳзаҳои душвори таърихӣ мақомоти милитсия таъсис ёфт. бояд гуфт Владимир Ильич Ленин моҳи марти соли 1917 дар асари худ мактубҳо аз дур оид ба милитсия андешаҳои худро чунин навишта буд: милитсия воқеан ҳам бояд халқӣ бошад, ба мардум хизмат намояд,
аз ҳисоби калонсолони ҳарду ҷинс таъсис дода шуда дар функсияҳои милитсияи халқӣ ва функсияҳои политсияро муттаҳид намуда ба мақомоти асосии тартиботи давлатӣ ва идоракунии давлатӣ табдил дода шавад. яъне ки вақте ки ҳамин инқилоб озодихоҳо бурид, ҳам партизанҳо ки бар зидди феодализм мубориза мекард ғалаба кард, милитсия ташкил шуд ва политсияе ки буду ҳамун феодалу ҳамун боёда хизмат мекард, барои ғорати мардум хизмат мекард, ӯро барҳам додан. як қисмаш мардум ки гузашт, бисёри ҳамуно мардум тарафи мардум шуд ва анамихе система кушода шуд. генерал майёри милитсия абдуҳаким розиқзода доир ба таърихи таъсиси милитсия тадқиқот анҷом дода дар рисолаи илмӣ навиштааст. соли 1924 баъд аз тақсимоти ҳудудию миллӣ осиёи миёна дар ҳудуди собиқ ҷумҳурии шӯравии туркистон ва ҷумҳурии халқии шӯравии бухоро якчанд ҷумҳуриҳои миллӣ аз ҷумла ҷумҳурии мухтории шӯравии социалистии тоҷикистон ташкил шуданд. моҳи декабри 1924 комиссарияти халқии корҳои дохилии тоҷикистон таъсис дода шуда аллакай то 20 декабри соли 1924 комиссарияти халқии корҳои дохилӣ абдулло ёрмаҳмадов ва якчанд нафар кормандони дастгоҳи марказии комиссарият аз ҷумла сардори милитсия Ф.Я. Ижевский ба вазифаҳо таъин шуданд ки онҳо мутахассис ва донандаи якчанд забонҳо буданд. генерал майёри милитсия абдулҳаким розиқзода таъкид мекунад ки мафҳуми милитсия дар ҳудуди тоҷикистони имрӯза солҳои 1916 1917 дар ҳуҷҷатҳои архивӣ дучор меояд. дар асоси ҳуҷҷатҳои зиёду мӯътамади бойгонӣ метавон гуфт аллакай аз декабри соли 1917 дар қисми шимолии тоҷикистон милитсия фаъолият мекард ва номи шахсиятҳои тарихӣ ба мисли Ҳайдар Усмонов, Қутбиддин Наҷмиддинов, анамино партизан омадаги, ҳамаш милитсия мешавад партизанҳо. Бобол Содиқов, Қобилхоҷа Искандаров, Комил Ёрматов, асосгузори санъати кино дар Осиё Миср Додомат Турсунов, Мирзо Яҳьё Аминов, Аҳмадхон Саидхонов, Муборак Қадам ба фаъолияти милитсия сахт марбут аст. беҳуда нест ки вақте аз ғалабаи ҳокимияти шӯравӣ ва таъсиси аввалин дастгоҳи милитсия сухан равад, ҳатман аз Ҷӯра Зокиров ва Ҳайдар Усмонов чун нахустин милитсионерҳои тоҷик ёд карда мешавад. дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон милитсияи тоҷик аз баҳори соли 1918 ба фаъолият оғоз кардааст. ибтидои солҳои 1918 як теодод сарҳадчиёни русро ки муҳлати хизматашон ба охир раста буд ҷавоб доданд ва бо ҳамин шумораи сарҳадбонон хеле кам гардид. барои ҳамин 23 майи соли 1918 бо фармони комиссарияти ҳарбии ҷумҳурии шӯравии Туркистон ҳайати сарҳадбонон аз ҳисоби 20 нафар ҷавонони маҳаллӣ яъне бадахшонӣ ки дастаи ихтиёрии милитсия меномиданд пурра карда шуд. шӯрои комиссариёни халқии ҷумҳурии Туркистон бо назардошти аҳамияти стратегии сарҳад 10 июни соли 1918 қарор қабул мекунанд ки мувофиқи он аз ҳисоби аҳолии маҳаллӣ ҳайати 300 нафаре дастаи милитсия таъсис дода шудааст. дар таъсис додани дастгоҳи милитсия дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон духтури сарҳадбон Вичич Хуррам Боқиев, Азизбек Наврӯзбеков, Иброҳим Исмоилов, Баттар Дияков, Шириншоҳ Шотемур, Шириншоҳ Шотемур қаҳрамон, ина милитсия буда. дигарон саҳми арзанда гузоштаанд. анамин синфи коргару деҳқон партизанҳо ташкил кардаги милитсияра.
дар қисмати тоҷикистони марказию ҷанубӣ баробари фаъолияти комиссияи фавқулодаи диктаторӣ ЧДК аввалин дастгоҳи ихтиёрии милитсия соли 1921 пайдо шуданд. яке аз шӯъбаҳои комиссияи фавқулодаи диктаторӣ шӯъбаи ҳифозат номида мешуд ки таъмини амният ва озодиҳои шаҳрвандон сару кор дошт. яъне бар зидди диктаторон мубориза мебурд. ина мегӯяд дар анами хеле милитсия буд ки мегӯяд дар қисмати тоҷикистони марказии ҷанубӣ баробари фаъолияти комиссияи фавқулодаи диктаторӣ комиссияи фавқулодаи диктатории милитсия буд ки аввалин дастгоҳи ихтиёрии милитсия аз мардум шурӯъ шуда буд. партизанский система соли 1921 пайдо шуда яке аз шӯъбаҳои комиссияи фавқулодаи диктатурӣ шӯъбаи ҳифозат номида мешуд ки ба таъмини амният ва ҳуқуқу озодии шаҳрвандон сару кор дошт. нахустин нозир вазири корҳои дохилии ҷумҳурии халқии шӯравии бухоро Саидҷонов Мухтор Юлдошевичи тоҷик буд. якум милитсияе ки дар аморати Бухоро баъди подшавӣ буд тоҷик буд. Саидҷонов Мухтор Юлдошевич тоҷик буд. дар тамоми вилоятҳои ҷумҳурӣ аз ҷумла вилояти Ғарб, Кӯлоб, Ҳисор ва Бохтар Қирғонтепа воҳидҳои штатии милитсия муайян шуда буданд. ҳамин тавр профессор Абдулҳаким Розиқзода собит кардааст ки мақомоти милитсия Тоҷикистон то соли 1925 вуҷуд доштааст. 10 октябри соли 1920 ба дӯши назорати корҳои дохилӣ ӯҳдадориҳои ташкил ва идораи милитсия гузошта шуд. барпо шудани ҳокимияти шӯравӣ дар қисмати шимолии Тоҷикистон аз моҳҳои ноябр-декабри соли 1917 оғоз ёфт. дар ин солҳо дастаҳои аввалини милитсия дар шаҳрҳои Хуҷанд, Ӯртепа, Алакай таъсис ёфта амал мекарданд. дастаҳои навтаъсиси тоҷик дар муборизаҳои мафкуравӣ барои барпо намудани ҳаёти нав муқобили дастаҳои ғоратгарӣ фаҳмидем ва ҷонисорӣ карда барои бар марҳалаи нави таърихӣ гузаштани милитсияи тоҷик саҳми шоиста гузоштанд. соли 2012 бо пешниҳоди вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон бо дастгирии хай карочи тарафи шумо дах надорад. номи ки аст? барои анамиқа милитсия анамиқа система ҳаст ки аз ҷониби мардум барои таърихаш, пайдоишаш барои мардум ташкил шудааст, на балки барои ҳимояи як хонавода, як оила, як минтақа, барои ғабси моликияти мардум. хеле нест. бояд иро донад ҳар як корманди милитсия. имрӯз рӯзи идотон аст. ман худам кор кардагӣ ҳастам, медонам вазъияти шумоям. шумоям як заложник судбӣ бугум хато намекунам. но милитсия бояд уже партизан шавад. милитсия уже партизан шавем. аз партизано дар нотонда партизан шавен, амал кунен, партизани хати. шумо бояд контрол кунен ки ҳатто дуюм бор бо давлат сари давлат бо ягон гумоштаҳои дига давлат омада айку бо ғуломтон накунад. анамин фикрони ман ақидаи зеро ки қонун дарбораи милитсия гирем. қонун дарбораи ина мисол ҳозир қонун айни ҳол мегирем да қонун дарбораи милитсияи Тоҷикистон данни время ҳамунҷо да номи оё навистагӣ қонун дарбораи милитсия ки оё милитсия танҳо хонаводаи пешворо намедонам президентро ҳимоя кунад. нест ихе калима. ҳозир ман функсионални обязанность чиста вазифаҳоятонро хонда метавонам ки бояд ки ба хизмат кунен. шумо ба аз ки ташкил шуда ба ки хизмат кунен. қонуни мазкур мафҳуми милитсия, самтҳои асосии фаъолияти он, салоҳияти принсипҳои фаъолияти мавқеи милитсия дар системаи мақомоти давлатӣ, вазифаи ҳуқуқҳо, тартиби ба хизмати милитсия қабул намудан, масъулият, кафолати давлатӣ, таъминоти ҳуқуқӣ ва иҷтимоӣ, инчунин тартиби таъминоти молиявии, моддии, техникӣ ва назорати фаъолияти милитсияро муайян мекунад. яъне
мафҳуми асосии милитсия чӣ аст? инҷа ягон ҷо нанавистааст ки қонуни худтонро ягон ҷошта нанавистааст ки шумо бояд ҳамин фақат як оилая ахранат кунед, мардума ғорат кунед, бурда ҳама чиро битени. хеле нест. мафҳуми милитсия мақомоти давлатӣ, ҳифзи ҳуқуқ, таҳқиқу тафтишот буда ҳуқуқу озодиҳои инсон якум навистагӣ ҳуқуқу озодиҳои инсона бояд заш ҳимоя кунад, на балки инсонҳои озодихоҳа бурда тарма кунад, зиндон кунад, подстава кунад. хеле нест. навистагӣ мафҳуми милитсия моддаи яки қонун дар бораи милитсияи гиркушо ҳар як кадом мақомоти давлатии ҳифзи ҳуқуқ, таҳқиқу тафтиш буда ҳуқуқу озодиҳои инсон намегӯяд ки уҷада рав кия хизмат чӣ кун, як хонаводаи Эмомалӣ Раҳмону хонаводаи ҳамин кланою феодалоро ҳимоя куну, озодихоҳои бурда подстава кара тарма кун намегӯяд. ҳуқуқу озодиҳои инсон мегӯяд якум вазифа. ва шаҳрванд тартиботи ҷамъиятӣ манфиатҳои ҷамъиятии давлатро аз кирдорҳои ҷинояткорона ва дигар ҳуқуқвайронкунонҳо муҳофизат намуда ҳуқуқ дорад чораҳои маҷбурӣ дар доираи қонуни мазкур ва дигар қонунҳо пешбинигардидаро ба кор барад. ин моддаи як аст. моддаи ду қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи милитсия. қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи милитсия ба Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон асос ёфта, ягон ай қонун намебироем, қонуни гап зестаман шумо қад асос ёфта аз қонуни мазкур дигар санадҳои меъёри ҳуқуқи ҷумҳурии Тоҷикистон, инчунин санадҳои ҳуқуқи байналмилалӣ ки Тоҷикистон онҳоро эътироф намудааст иборат мебошад. ғайр аз он ки шумо конститутсия бояд итоат кунед бо қонуни байналмилалӣ. ман лишна қонуни байналмилалӣ ки амал мекунам, барои ки қонунҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон танҳо барои император, хонаи анамун хонаводаи танҳо Эмомалӣ Раҳмон тааллуқ дорад, ба ман тааллуқ надорад, мана ҳимоя намекунад ӯ қонунҳо, танҳо барои ӯ аст. бинобар ҳамин ин амҷада навистагиай ҳамаи қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистонда навистагӣ принсипҳои қонунҳои байналмилалӣ вайрон накун. шуморо истифода мебарад, принсипи Макиавелли ки истифода мебарад, қонунда ҷорӣ намекунад. агар қонунда нависад ки милитсия танҳо ҳимоятгари оилаи Эмомалӣ Раҳмон ва хонаводаи ӯ аст, он вақт ба шумо ҳамая барем подстава кунед, тарма кунед мумкин аст. чиба намекунад? барои он ки ӯ оянда дига давлатода фирор ки кунад, худша спасад мекунад через анамин қонун, худша спасад мекунад через анамин қонун ки маблағошона касе ки ҳамунҷода ҳаст санксия намонад. шумо виноват мешавед, мегӯяд ки ӯ мекард, ай пеши худшон мегӯяд. ман намегуфтам қонуношонда навистагӣ ай мегӯяд. фаҳмидед? и хитристи политикае, и хитристи политикае. политик анахи хитрист истифода мебарад. баъд барои ҳамин самтҳои асосии фаъолияти милитсия нигоҳ кунед. самтҳотонда чӣ медурояд? самтҳои асосии фаъолияти милитсия аз инҳо иборатанд: ҳимояи ҳаёт ва саломатӣ, ҳуқуқу озодии инсон ва шаҳрванд аз кирдорҳои ғайриқонунӣ. намегӯяд ки ҳимояи ҳаёт ва саломатии Эмомалӣ Раҳмон ва хонаводаи ӯ. қонунтонда мегӯяд, ман намегӯм ира. қонун мегӯяд ки қонунда ҷорӣ кунем, бигӯ мо ай пишти шумо баъд ҳамаро тарма кунем, подстава кунем, зиндон кунем бигӯем. майле ана қонунтон кати кор бикунед, бигирен як бор бихонед, пага оянда ягон давлати дунёда мегирезен ки қабул намекунад шуморо. ман шуморо мегӯм, барои он ки шуморо мегӯд ки қонунта медонисти мегӯд. ҳо мегӯй Эмомалӣ Раҳмон мегӯфт ман мекардам мегӯй, ё мегӯй ки ино генерал мегӯфт ман мекардам. ӯ генералат айпаи кори ӯ мега қонун буд, мега ӯ пул доранд, пул хати мехаранд, адвокатҳои зуд. ту ҳичи надорӣ, мегирезӣ гиреза меши ина давлатдат, мегӯй паноҳанда мардум ҳукумата гирифт. баъд ту чӣ кор мекунӣ? мегӯй ман ҳамхелӣ кардам. мегӯд ки қонунда нависта буд ку, чӣ ба қонунта истифода набурдӣ? чӣ ба қонуни байналмилалӣ истифода набурдӣ? чӣ ба истифода набурдӣ? қонуни дохилӣ ва байналмилалия. барои анамин шумо милисҳо бояд аз Эмомалӣ Раҳмон талаб кунем ки қонуномода навист ки вазифаи мо таъмини ҳаёт, саломатӣ, моликияти тира ҳимоя кардан, моликияти набера авлодои тия ҳимоя кардан бигӯед. майли
анам хеле бугӯен ҳимоя кардан бугӯен баъд ӯ анами қонунда ҷо кунад ҳамин чиза баъд шумо ҳаққи озодандешо озодфикроя подстава кара телефоношоно мегирен иззияте мекунен баъд кароче мегирен менависен ку менависен хиттон лайк роӣ мекунен инҷа одамои хиттонда гумоштао бо ай тараф бо якта дига қалаб чи смайлик роӣ мекунад скриншот мекунен маҳкам мекунен ҳамаи журналистҳо ин чизоро медонад тамоми озодихоҳҳо ин чизоро медонад ки подставай ин нагла подставай одама мегирӣ нагла подстава мекунӣ мегирад телефонча иззияте мекунин подстава мекунин лекин ҳамаи милитсия ин корро намекунад определённый кругай ки ҳамун оилаи эмомалӣ раҳмонов вафодор аст ана ҳамуно ана ҳамин корда мераванд барои он ки раҳа кушоданда барои ё сари қудратда омадан барои анамиқа самтҳои асосии фаъолияти милитсия аз инҳо иборат аст моддаи 3 ҳимояи ҳаёт ва саломатии ҳуқуқи озодии инсон ва шаҳрвандон аз кирдорҳои ғайриқонунӣ ягон ҷошна нафтае ки ҳимояи ҳуқуқи озодии эмомалӣ раҳмон ва хонаводаи ӯ ва моликияти ҳимояи моликияти ӯ нанавистаи иҷада қонунтон ҳам хеле навистагия пешгирии рафъи ҷиноятҳо ва дигар ҳуқуқвайронкуниҳо ҳимояи манфиатҳои ҷамъиятию давлатӣ манфиати ҷамъият мегӯд ба давлатӣ мегӯд мардумаи ҷамъият мафҳуми давлата медонед давлат ташкилоти сиёсиест ки аз мардум ҷамъият ташкил шуда манфиати ҷамъиятро ба низом медарорад мегӯд лекин ҷамъият мегӯд иҷада намегӯд ки як оила як қабила намегӯд иҷада манфиати ҷамъиятӣ ё давлатӣ мегӯд таъмини тартибот ва бехатарии ҷамъиятӣ мегӯд таъмини тартибот ва бехатарии ҷамъиятӣ мегӯд таъмини тартибот ва бехатарии оилаи эмомалӣ раҳмон намегӯд агар бугӯӣ ки оилаи эмомалӣ раҳмон амҷада хуш кунад эмомалӣ раҳмон бугӯд ки анҷада оилаи ман аст ин амҷа ҳама ҷошда номаша хуш кунад баъд шумо амал кунед ай рӯи ҳамун шумо оянда дига давлатҳода бирен агар ӯ давлат мешканад шумо ки рафтен уҷада шуморо айку оё иҷозат метиҳад баъд ки иҷозат наметиҳад ягон давлатда наравед дубай любой ҷо бирен агар ҳамаш конвенсияи имзо кардагӣ конвенсияи ҳуқуқи инсона имзо кардаги ки ҳуқуқи инсон вайрон шудаги қабултон намекунад шуморо наздикиш дар раҳ наметад ӯ ҳозир ҳо мега ҳозир шумо вазифати ҳо мега лижи пулоро биёред вақте ки пулотона гирифт дар кор нести на дубайда на туркияда ягон давлатда ягонта дар кор нести ай вазири то поёнта ҳамун эмомали раҳмон худиш ябало мекунад авлоду фиқати бо ягон хе фокусо дорам ман медонам спискаоша дорам чихе фокусо пешгирии рафъи ҷиноятҳо ва дигар ҳуқуқвайронкуниҳо таъмини тартибот ва бехатарии ҷамъиятӣ бо мегӯд ки таъмини тартибот ва бехатарии ҷамъиятӣ мегӯд намегӯд ки эмомалӣ раҳмон ё хонаводаи ӯ мегӯд ошкор намудан таҳқиқ ва тафтиш ҷиноятҳо ҷустуҷӯи шахсоне ки ҷиноят содир кардаанд ҳимояи ҳама гуна шаклҳои моликият аз кирдорҳои ғайриқонунӣ анамиша нигоҳ кун ҳимояи ҳама гуна моликият аз кирдорҳои ғайриқонунӣ моддаи 13 конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон ресурсҳои давлатӣ бирен ябор ҳамун тилло 5 та заводи тиллоҳай зиёда аз 13 та гес аст гесҳое ки ина свет метад ҳамҷо бирен ки чанқа ябор чин чанта гесай бугӯ чанқа свет истеҳсол мекунад бугӯ фаҳмидем чанқа свет истеҳсол мекунад дар як рӯз оё ҳамун свет ҳамун мардумда мерасад оё ҳамун тиллое ки биромадост ҳамуна ҳаққи ту проверка кардан дорӣ милисае ку ин амҷа навистагӣ функсияда навистагӣ айғорати моликияти давлати ҳимоя кардан бирен ку тирматон мекунад ҳамата тирма мекунад ҳамин ҳамата айкалон томайта тирма мекунад ҳам пеши агар ҳам тиллозавода наздик бираем нигоҳ кунӣ ку ҳамата тирма мекунад барои он ки шумо системаи ҳамахе кард ки фақат хамуда хизмат мекунӣ тамом буромади тирмат мекунад барои ҳамин партизан шав ҳимоя ҳама гуна моликият шакли моликият аз кирдорҳои ғайриқонунӣ дар доираи муқаррарнамудаи қонуни мазкур ва дигар қонунҳои ҷумҳурии тоҷикистон гузарондани таблиғоти ҳуқуқӣ дар байни шаҳрвандон шахсони мансабдор дар корхонаҳо муассисаи ташкилотҳо сарфи назар аз шакли моликият таъмини бехатарии ҳаракат дар роҳ татбиқ ва иҷрои ҷазои маъмурӣ амалӣ намудани назорати муҳоҷират дар доираи салоҳияти худ танзими масъалаҳои будубошу гуреза ва шахсоне ки паноҳҷӯ меҷӯянд
принсипҳои фаъолият, қонуният, ягонагии низоми мақомоти милитсия ва мутамарказонидани идоракунии он, эҳтиром ва риояи ҳуқуқу озодиҳои инсон. ҳама ҷода ҳуқуқу озодиҳои инсон мегӯ, шумо озодандешаҳои маҳкам мекунед. озодихоҳое ки шуморо ташкил кардагӣ, основаи милитсия, ҳамин я бор шишти формата пӯшидӣ, ман ҳам кор кардагиам, ҳамн формата пӯшидӣ, я бор оина диди хитта, бугӯ ҳамн форми тирра анаму вазифара додагӣ, анаму озодихоҳо буд. Таърихата хондум озид. озодихоҳо шуморо анам хеле рӯзда овард ки шумо ҳозир штагиен. аксариятат озодихоҳое ки анами феодалое ки инами ҳозир феодалое ку худшона феодал эълон кардагӣ, худшона ғуломдор эълон кардагӣ ку, анамиё ки мубориза мебурд, анамо одамо шуморо овард ана ҳамин рӯз ба расон. анамин рӯз ба расон ки ҳозир шумо штагиен. анамон одамо шумода форматон чихе буданаша гуфт. на балки анамон императоре ки хонаш намешид мардума ғорат мекард. барои ҳамин бояд шумо айку аз мардум сохта шудагӣ милитсия. ман худам милитсия кор кардагӣ. ман иззату нафси ҷони ягон каса намерасам. сабабгори ҳамаи ҳамин шумоям нестем. ман дар аврупо гаштам, ина дар бисёр давлатҳои тараққикарда гаштам. тамоми давлатҳои аврупода будам, рости гапа мегӯм ман шумода. ҳамин якта маоши простой корманди ҳамун намедонам ППС бугӯем, корманди қаторӣ дар ҳинами Олмон то 2500 евро яҳай. без налог, без учётов налога. 2500 евро. барои чӣ? заводи тилло надорад, ё 13 та гес надорад, 5 та заводи тилло надорад. дарогирхон Google қатӣ. кадоме ки милиса бошӣ, ватанта дӯст дорӣ, давлат мегӯӣ ку, манфиати миллатда хизмат мекунӣ мегӯӣ ку, як бор бин ки Олмон чанд та заводи тилло дорад, навис, мебуро. баъд Тоҷикистон навис, мебуро. баъд навис ки чанд та гес Олмон дорад бугӯ, чанд та гес Тоҷикистон дорад бугӯ. 13 та гес дорад, зиёда хурду калон, 13 та гес дорад, мардум свет надорад. ина моликияти давлати дизидестан, фурухтестан. бирин санҷед, света, мардум свет надорад, о света дизидестан, фурухтестан. Толибон террорист. Террористи байналмилалида қуш. Толибонда фурухтестан. Айё додестан. Пула гирифтестан. шумо терроризм ки мубориза мебаред. терроризм ки мубориза бурдан аст, источники финансирования терроризм аст. Статья. Кодекси ҷиноятида ҳаст. ман як ҳаё терроризм, ман ҳамин давлатҳо дам терроризм ошкор кардагӣ. коғазом аста. ман шуморо мегӯм. бовар кунед. ман ҳамин давлатҳо дам терроризм ошкор кардагӣ ҷиноятӣ. лекин источники финансирования терроризм кист? шумо свет додастем, мегӯем ки терроризм. ха майли, ина ҳамаша гуфтем. барои чӣ? зиёда аз 13 та гес аст дар Тоҷикистон. 13 та гес хурду калон. зиёда аз 6000 ё 7000 киловатт намедонам чанд қа. як геси роғун 3200, геси норак 3000, обши гидета як 10-15 киловатт барқ истеҳсол мешавад дар Тоҷикистон. намедонам. оли ман отдельно мавзӯъ мекунам. ҳамн масъалада ҳисоб китоб катӣ. лекин чӣ ба мардум свет надорад? 5 заводи тилло. даро я бор Google да навис ки 1 грамм тилло чанд аст. ина инҷада ҳозир медироем. ина международни биржада медироем. ина инҷада медироем. будро ина программа скачат кун, будро ина рафтестай тилло. 1 грамм тилло чанд сумай? як рӯзда зиёда аз аррӯи маълумоти мо, як рӯзда зиёда аз 15-20 кило тилло истеҳсол мешавад. куҷо рафтестай ҳамн тилло? 30 сол шуд. 1 грамм тилло будро бин чанд сум аст. зиёда аз 1.5-2 миллион доллар як рӯзда куҷо меравад? намедонам 3 миллион, мумкин 10 миллион доллар. то 3 миллион ҳисоб карда будам ҷа бачаҳо. одамое ки специалистан аҳмуд тиллозаводан. куҷо меравад ҳамн пул? барои чӣ шумо 1500 намедонам 2000 сомон маош мегирем? савол. барои чӣ ин давлатҳое ки пеш рафтагӣ 5 та заводи тилло надорад, 13 та гес надорад ки гесосам светам фурӯшад. агар худшон свет нагиру, худшон мерседес ҳай накунанд, намедонам ҳама заводошон худшон ҳай накунанд, ҳамаша бутан ё триллиардер мешаванд. барои чӣ Тоҷикистон 30 сол шуд
тамоми заводи тилош кор кардестай, светоч кор кардестай, ҳамаро фурӯхтестай. Тоҷик милитсия например 1,5-2,000 сомон ойлик мегирад. Барои чӣ? 24 соат ман худам кор кардам 11 сол. 24 соат кор мекунӣ хона рафта. Як перекрити шавадагар 14, 10, 15 соат рост меисти. Ман 12 соатам рост истодагӣ. Почки ҳама расширени вени дорад. Аксар корманди милитсия расширени вени. Касал, ревматизм, айхини либоси саҳат надорад. Инамин давлато чӣ ба? 2700, 2500 маош мегирад. қаториш, ҳоли ӯ намедонам, начальникоша ман намегирем. Дар Аврупо, дар тамоми штатор, ноҳияҳош начальник милитсия аз ҳамун минтақа аст. Ман шумода мегӯям. Ман рафиқ бисёр ишқатӣ. Аз ҳамун минтақа аст, аз дига ҷо нест. Аз ҳамин территория аст. Например, аз Ҳисор бошад агар, аз Ҳисор начальник милитсия, аз Данғара не. Аз Кӯлоб бошад агар, аз Кӯлоб начальник милитсия, аз Данғара не начальник милитсия. Начальник уведаи шаҳри Душанбе бошад агар, аз шаҳри Душанбе, аз Данғара не. Барои чӣ? аз Суғ бошад агар, аз худи Хуҷанд, Суғ, аз Данғара не. ана ин аст пешравӣ. анамуҷа байни худтонда милисияҳои тамоми минтақа бошанд, партизан шав. Партизан шав худат дони худованд. фаҳмидӣ? ман мефаҳмам баъзе корҳоро мекунем, наметонем. ман гуфтестам ки ман айдирни шумо буромадагим, медони аксариятат. буро наметонсӣ корта бугӯ, мо мекунем. он чизе ки туда зарар мерасонад, коруда, фаъолиятада, дига чизда мо мекунем. зиёда аз 30 кило тилло мегам. бас кардан дар кор озодихоҳоят подставит кардана. бас кунен озодихоҳоят подстава кардана. подставаи озодихоҳои бас кунен. накунен подставит озодихоҳоят. ӯ ай пишти шумо гап мезанад. маоши шумо гап мезанад. ҳаққи шумо гап мезанад. шумо коррупсия нагирен. ҳамун коррупсия мега ки сум нагир. сум нагир мега имомо. ҳамун маошат намерасад. системи Макиавелли. маошат намерасад, ту маҷбур ки сум гирӣ. сум мегирӣ, меқапӣ, мегиранд, маҳкамот мекунанд. ҳама аксар одамое ки дар зиндон ҳастанд, ҷиноятҳои хусусияти коррупсионӣ кати, коррупсия кати дастгир шудаги кормандои милитсия, суд, прокуратура, аксарияти чабин ҳамаш айдига минтиқаанд. данғарагӣ нест. барои чӣ? барои чӣ айхича турма намекунад, шуморо турма мекунад, тамом минтиқаро турма мекунад? барои чӣ? савол. худат ақл дорӣ. коргари милисияи, намедонам, коргари мақомоти ҳифзи ҳуқуқӣ анализ кара метавонӣ, худат анализ кунӣ бояд ира. ман анализ намекунам. турмара бинен, доступ дорен ҳамуҷада, худтон анализ кунен. шин просто як коғаза гирам кабинетда, шин ҳам формата ки ҳар дафъа пӯшидӣ, як бор таърихи милитсияи дар каллат биёр ки аз куҷо гирифт. шуморо халқ сохт, мардум сохт. мардуме ки партизан буд сохт шуморо. мардуме ки партизан буд, озодихоҳ буд, сохт шуморо ки шумо сари инам имрӯз форма пӯшидагиен. бо мардума қир мекунен. имрӯз ҳамин система бо императоро хизматкунак шуд, бо феодало хизматкунак шуд, бо феодалои оружия шуд. яроқи феодало шуден шумо. шуморо историятон мегӯд ки аз мардум ташкил шуд, партизано кард, лекин шумо имрӯз яроқи феодал шуден богашта. феодало шуморо харид. течени анамиқа сол, 100 сол гузашт аз инқилоб бугӯем, харид шуморо. аксарията харид. номус куҷо шуд? ина милитсия мегӯем. хизматгори халқ мегӯем. куҷо шуд? пайдоиши милитсия аз синфи коргару деҳқон пайдо шуд. таърих мегам. уно генерало ман хондум сари мавзуда. зиндагӣ арзанда бояд милитсия дошта бошад. ягон чида муҳтоҷ набошад. ранги союз буд ку? намедонам, ҳамун вақт буд ку? лигот дошт, света лигот дошт, намедонам, коммунальни услугаба лигот дошт, ҳамун хоҷагии коммуналӣ ба телефонда лигот дошт, телефонош бепул буд. ҳамин чизо куҷо шуд? автобусиш бепул буд, намедонам. ҳамин чизо куҷо шуд? ҳамаша нест кар пафтам. барои чӣ? Макиавелизм. Макиавелизм кор кард иҷода. Макиавелизм
برای اون کار میکند که میلیسا را گشنه میمونن، سیلاوای سترکتور را گشنه میمونه که مردم را هجوم کند، مردم را بد بیند، میگیری زوراش آدمای با عقلش همش ترمه میکنی، نس میکنی، آدمای فروخته شدگی را میاری، میمونه آدمای فروخته شدگی نفس بده او میگیره جزیر میکنه تمام. پگه پول جمع میکنی تو میگیری میری یا میمونه خودشون قطعا مردم شون. شما چی جواب میتین مردم دا؟ منم کار کرده خط شما، من میفهمم اکثریت وینور نیستی، نو مردم در قهر است، مردم در غضب است، مردم میدونه چه پتساوا میکنن، تلفن اذیتی میکنن، تمام ژورنالیستای دنیا میدونه دوجه تلفن اذیتی میکنن، میگیرن تلفن میگه اینم تلفن اذیتی میکنن میگیرد، همه گروه و حرکتو به میدرود، همونجا در لایک میموند، پادپیسات میکنه، کامنتار مینویسد، تلفن میکنن آدمای گریزایی که وارد کردگین، آدمای خودتون کلانو در خدمت میکنن، تلفن میکنن، این ای طرف یک تا سمایلی که میموند اسکرین شات میکنن دیل مخفی، برای اون که اگنتی من نفهمد، اگنت تا بر وقت فهمیدگی این دولتو همه تا بعضی تا اگنت بودگی تا بر وقت فهمیدگی چه میکنین. بعضی کارگرای میلیتسیایی که بوان اونجا هم فروخته شدگی بود، نمیدونم گایی و پایی و نمیدونم هر چی کاری که این پول ناز میدید با همینجا دا اومده خود چه نمیدونم چیکارگی های معلومات اوجا دا دادیسته، میگو اینجا نمیدونه همه را میدونه چو کدیستی تو امپراتور دا تا خدمت کدیستی. این جنگی که چی دسته، این جنگی سینفی کارگر و دهقان بر ضد فیادالو توغری فهمین، جنگ سینفی کارگر و دهقان بر ضد فیادال، جنگ سینفی کارگر و دهقان، سینفی کارگر و دهقان بر ضد فیادال، بر ضد غلامدار. خیلی فهم ساورمن رپسوایی نامش، ساورمن رپسوایی که قانون تو به دستواد میکنند، من به دستواد نمیکنند، تو جنایت میکنی یگان چی نمیشی، من جنایت میکنم من ترمه میشم. انم خیلی برای انم قایکو نیراونا پراویا که باشد باید مبارزه بری. مبارزه چه میشد؟ مبارزه هر راه قطعی میشد، لبای خیلی میشد. این شما باید بفهمین که اکثر همون دولت هایی که کریشواد میکرد، همون تاجیکستان ها کریشش بگویم، شما با میفهمین که تقا داشته باشی غم نداری، میگوید که هم تقاوش هم شکسته پرفته استم بوده، هم تقاوش که انم خیلی سیستمی که کار میکرد شکسته پرفته استم. بخوبی برادر هستین، اکا هستین، بعضی حقی نمیدونم استازی داری یگونجا ده یک کار یاد دادگی مده قطعی شما شب و روز گذراندگی ما 11 سال من کار کردگیم گفتستم که 11 سال باشدگر اگر یک سوتکت 24 ساعت باشدگر نمیدونم شاید 20 ساعتش در کار بودم، من 20 ساعتش در کار بودم راستی که من ای خدم میگم. لیکن زندگی گشنه تشنه کوچه ده برای کی؟ برای یک آیله، برای کی؟ برای یک اپریدیلیونی گروه کلان، برای او زندگی خوشرو کنم، برای او شرایطی خوشرو تامین کنم، دیگران را غارت میکنیم، آزادی خواه پستاوا میکنیم، ترمه میکنیم، برای یک آدم خدمت میکنیم. او باید بفهمد خودش، او را باید ایمان خفه نشود. ای بس است که از حق من تو خورده خوشرو زندگی کردن ایران طلب میکنن مردم شما دا چیه؟ فقط غلامی میکنن دولت دنیا دا؟ نه، ساوره مینم هم درند پر رای پارتیزان، همون درند خانت دا پارتیزان تای بعضی دا فرزند پارتیزان شدگی وجه، فرزند زنت پارتیزان شدگی، بعضی نمیدونم گنرال میگوی که خودتا، من نمیگم که بعضی تا زنت پارتیزان شدگی، فرزندان زنای دویم و سیم و تماش پارتیزان بچه هاشتدی زپومنی بعد کو شایمون میشی. نمیدونم فرزنداتون کار میکند که اون مقام ده بیزار شدگی ای شما کو پارتیزان شدگی وجه. من شما را میگم او فرزندی تو یک حیات دید که تو چه مادرش نمیدونم ظلم کردی، بالای مادرش دا باز چند تا زن گرفتی، اون مادری او گریه کرد، اون میخواهد تره نه او پارتیزان شد بر وقت شدگی، او را تو گردونده نمیتونی، ای راهش ای عقیدش گردونده نمیتونی. لبای جاده هست، لبای جاده دارم، لبای عدل ده نمیدونم، لبای شوبه کارهای داخلی ده
کسی که подстава мекунӣ ҳамата наблюда дорем. کسی که телефонҳоро иззияти мекунӣ, мардум скриншот кара подстава мекунӣ, уош ҳамо дорем. ҳамаша дорем. аммо дарунда истодагӣ гуфтестай. зиқ нашав. ман оперативникам. ман кор карагим. ман ҳам медонам чӣ хеле кор кунам. но ман намегум ҳама чира. шабу рӯз кор кардестай партизанон. ан дарунда истода кор кардестай. инами ҳозир рӯзи милитсияку кор кардестай. бовар мекунӣ? бояд мардума ҷабр накунем. мардума ғулом накунем. мардума ғулом накунем. мардума ба манфиати як партизан гап роҳӣ кардаги ҳамина монем адохир партизанои тӯткор бошен дар 55 шаҳру вилоят ҳар минтақаи астини тӯткор бошен ва бахшида ба имрӯз рӯзи милисияро табрик муборакбод мегӯем. кормандаи мақомоте ки дар бори мо партизано ҳастанд, аҳсан ташаккур мегӯем барои шумо. ана милисия худаш 1917 октябри 1917 ана аз ҷониби синфи коргару деҳқон ана ташкил шуда, хуб сохта шуда, ташкил шуда, ана ба зидди диктатура ва император мубориза мебурд. хуб аз ҷониби диктатура ки моликияти мардум дуздида мешуд, медуздида нами моли мардума ба монанди зами моли раҳмон чӣ хеле ки диздесай моли мардума милисия аз дасти ӯ кашида мегирифт ба мардум медод, аз дасти император, аз дасти диктатор, аз дасти ғуломбор моли мардума мегирифт, чӣ кор мекард, ба мардум медод. хуб ҳозир баъзе кормандаи милисия чӣ кор мекунанд, наборот мардум мезада диктатураро бахват мекунанд. баъзе милисиҳо диктатураро охраният мекунанд, баъзе милисиҳо баъди коргардаи мақомот ай пишти диктатуран ки мардума бисёр ғорат кунанд, баъзешон ҳамашон омода надорад. аҳсан мегӯ ба ӯ ана милисиҳое ки балдарое ки дар бари мо ҳастем, кормандаи мақомот баландпояву поёнии қисми аралаш дар ҳар киҷои ҳастем, дар бари мо ҳастем партизанҳо, барои шумо аҳсан, барои шумо ташаккур мегӯем. хуб моликияти мардума бояд мардум шумо эҳтиёт кунед. ҳамин коргоҳандаи мақомотҳо бояд ки шумо мардума ҳимоят кунед, моли мардума ҳимоят кунед, на ин ки фақат дига эмомалиро намедонам чӣ миллат чӣ мегӯяд айдумш медавем. ма ба гӯшои худам шинавидагиам ки як коргар айданғара буд, як милиса буд, фаҳмидӣ? он вақт дар қитъаи мегӯй ки ҷӯрупа я намуд таърифш киста, я намуд мебараш бо, я намуд пул меёша бо, хеле намад гирифтан зазападу медона барои хидмат, барои ки баъзе ҳамин милисаҳо бовар кард гарани ба чӣ шидагиам, дода шидагиам, нафс тарафтаям жи. хоҳам ки эмомалӣ 100 сол бесада бошон бӯю будиздам, ва ҳам худӣ у касоне ки мардбачаем мефаҳмем ҳиссияти чӣ мегӯям, хеле ҳиссиёти мардакӣ дорем ку шумо да ман приветствие мекунам ки дар ғами мардум ҳастем. ва касоне ки идеяи партизанон омӯхтагӣ нестем ва хизкардагӣ нестем, шумо бидонед ки ҳамн идеяро шумо да мо дода метавонем, агар шумо диққат битем, агар шумо воқеан патриоти ҳамин ватан бошем, воқеан патриоти ҳамин давлати миллат бошем, шумо ку ҳамин дарсҳои моро будои гӯш кунед, ҳама шумо мефаҳмед ки чӣ гапа, чӣ кор кардам дар кор. ба ҳамн хотир шумо бидонед ки ҳар яктаи шумо барои беҳбудии мардум чӣ кор кунед, бояд партизан шед. партизан мешавед, мардума ҳимоят мекунед, партизан мешавед, хита ҳимоят мекунед, партизан мешавед, моли мардума ҳимоят зида наметавонад. партизан мешавад, тамоми навид дуруни минтақаҳое ки ҳастанд баробар тақсим мешавад. луббои ситуация зиндагии шуморо чӣ кор мекунад? баробар мекунад. ай хид мекунед, ҳамаша ай хид мекунед. зиндагитона ку залатҳое мекунед. чӯли хонаи раис мераи начани мера дизди калонай мебини хонаш қасрай нигоҳш мекунед, дар ҳайрат мемонӣ ку ам хеле хона тан зиндагӣ кардн метавонӣ. партизаншо метавонӣ. ҳамон ноли тура дизидай тоқа зиндагӣ кардистай. я андак корманди мақомот пули мардума дизидесай, худиш худесай 20% шаву 70% ба ки додисай? Ба диктатура, ба император додисай, ба эмомалӣ додисай. барои ҳамин ҳар яктаи шумо бидонед
بدونین که زندگی شما را خوب میکردگی، زندگی شما را سریعتر میدادگی، بهتر میکردگی چی بوده؟ پارتیزانی های حریت شما بدونید. نپریمه روز تو میخوری که اگه ایداله امالی حمایت کنی ها پارتیزان شو. چرا پارتیزان میشه؟ هم پارتیزان میشه محلی خطه حمایت کردی دلیل همیه. محلی خطه هم بزن هم خیلیش میکنی، از نظر بگذارونی معاین میکنی. فهمیدی؟ هم خیلی فرمولای دو فرمولای چور فرموش نکنید. حریت شما بدونید. منطقه به منطقه، شهر با شهر، ولایت با ولایت همین خیلی کردی گویا که همین عزت همون در برشی خدمت کردی بیشتر عزت همون دا در نویه 5 میسود هم بس تگرتی تازه کردی کو تو بودو که منطقه همین طرفی کلی چیا کلی این مالیات شکسته با این بودی یک منطقه طرفی کویا این مالیات کندی یا فرموش نکن سوید نداری خستی نیبو کردی که خونه رئیس نویت سوید هم خیلیش میکنی معاین میکنی از نظر بگذارونی هم خیلی برداروش آمیدی این هم خیلیش میشه دیگه اگر نیسته نجوی گفتن یک ظلمی دیکتاتور یعنی ایدست و پارتیزانی دیگه اگر متود نیسته همه شما بدونید اگر مردم کلا پارتیزان شوا کو این ممانی خودش کن به بوله هم خیلی کلیتوی افش دستی مردم میتا که ما کسی را میره تجیب هم بشنونید پارتیزان شدی خیلی چیز استفاده برمده غلطی نه طرز پارتیزانی یکم چیزی مشکل نیسته پارتیزان چیزی اون سونا که وقتی پارتیزان زیاد شد تمام دیگه همین 8 میلیون همش پارتیزان شد این ممانی خودش دیگه همین زداوت سم بکنه بدونین اما شما بدونین تو با دو منطقه با منطقه شهر باشه هیچ وقت نمیره دیگه ما مردم بیاتره نجات بتره برای هم خودی او شخصایی که ملیسه و باردارایی که پارتیزان هستین تشکر زیاد برای شجاعتون احسان سلامت باشین و کسانی که قطعی پارتیزان هستین احسان برای شما تشکر زیاد بگیم و از جانبی پارتیزان ها از جانبی بچه های اما سلامت باشین زنده باشین یک بار دیگه برای اون کسانی که در خدمت دیکتاتور هستند در خدمت امامالی شریف اوش هستند اون میگم تاکید میکنم که روز میشود که پشیمون میشین روز میشود که شما یا مردم کو اگر گریبانتون میگیرم خیلیتون نبرین یا فرموش نکنین حریت شما داخل با داخل منطقه با منطقه بفهمین ملیسوی که خطی مردم احسان برای شما احسان برای غیرت شما تشکر زیاد ازاجون برای برنامه‌تون رسیدن با زندگی ارزنده رسیدن با زندگی خوب چی بوده بویگاریگوی زیر زمینی و بروی زمینی هست رسیدن با زندگی ارزنده چی متوده پارتیزانی هست هیچی دیگه نیست برای همین باید کارمندای مقامات حفظ حقوق شما بفهمید لوبای دولت این همین دولت ها ده من آموخته برآمدم ها اکثریت قطعی من کار کردگی همین سیستم پارتیزانی دوران کار میکنن اکتیو نه میلیسای پلیسی ایجا بویور اخرانات نمیکنن پلیسی ایجا مالکیت دولتیش اخرانات میکنن پلیسی ای دولت ها مالکیت دولتیش اخرانات میکنن تمام رسورس بویگرای دولتیش ایستاده است گفتگی نیست است گفتگی نه نگرفته است یگان چیز شه باور کنید برای چی یک تا اگر راهبر دولت اگر همین کارا کند کو هم راهبر دولت نمیدون چیکار میکند هم پلیسش نمیدون تمام امنیت مقامات حفظ حقوقش نیستش میکند هم راهبر دولت اگر یک تاش همین کارا بکنه برای اون کی این دولت ها انامخ ساخته شده است انامخ ساخته شده است رسورس کلاونی است رسورس وقتی که امام علی برآمد کرد همین قصال یگان بار پوتین به گپ نزده بود 30 سال شد 31 سال شد یگان بار گپ نزده بود که رسورسی من همون بایگری هم بر میگرفته اونم آخران بار 9 میلیون آدم 10 میلیون آدم همون تماشا کرد گپی کی را گفت همون گپی پارتیزان را گفت گپی ما را گفت گپی هیچ کی را نگفت ما میگفتیم او پروسه گرفت چسباندش خودش دزد او ای گپای ما دزیده است شما را با بدتر کرده است من شما را میگم که قطعی کار کردگی اکثریت بچه آدمای با عقل هستی
او فکری ایستادن ندارن. اونجا آفیسای برای او. اونجا برای او آفیسای. پروست آفیس. برای اون امجد بود. این امجد آمدگی هم خوش رو زندگی دارن که حاضر. بعضی آدم ها. که خودتا میدونن. انامخه ایوش هم ایکو انامخه میبیایم خوش رو زندگی میکنن. تو با ایکو سرگردان میشی. ممکن نمیره دم میمری یگون دولت ده. فهمیدین؟ او با امیدی او نمیدونم با امیدی او یراق پراق نشه آوازی دیگه سیستم ای دولتو دیگه خیلی کار میکنن. من او چیزا رو نمیگم اینجا. هیچ میدانی گفتن نیست برای اون که جنگچی جنگونمون نمیدونم автомат реклама میکنی همون برند نمیدونم اپیکیروف که کونه اصلی 19 هم реклама میکنی از اکیپیروف که اصلی 21 میدونین چه خیلیه. یا بار بینه نگر ممکن یک تا اکیپیروف که انسان این همین دولت‌ها دو میدونی چانس میستد یک تاش تو ممکن هم تنش ده بوده که همه چیزی که داشته باشد تا $10,500 های تنش ده ای اون نه یگون چی نمیگذاره نه نمیدونم نه حشرات میگذاره نه هوا میگذاره دیگه پو همش چوت که او اکیپیروف که او کونه او تمام او دیگه استفاده برده نمیشه دولت‌های پیشرفته ده هم کونه ها را میگیره میاره شما ده میتر اتک تاجیکستان 5 заводи тило дорад 13 та гезҳои хурду калон дорад мардумаш бесивет аст баъзе милисае ки хона дози сивет надорӣ имрӯз ид дорӣ ки хона да сивет надорӣ хона да сивет надорӣ хони раис да сивет ай раиси ноҳия да сивет ай хонаш да раиси намедонам унам одамо баҳай хони туда нест милисияи прастои намедонам ппс асти радавои состава мегӯм аксар радавои состава мегӯм хона да сивет надорӣ барои ки хизмат кардасти ту барои император барои бой шудани император барои бой шудани феодал барои ба сари қудрат омадани феодал тура бо ғулом кардам ту ҳамахе боши фарзанди ту бадтар мешадаи ман тура мегӯм аксар кормандои милитсияе ки дар шаҳру ноҳияе ки хонаш айни ҳол сивет надорад айни ҳол данни време неми ҳозир сивет надорад ман медонам аксариятш да хони пулдор да сивет ай хони раис да сивет ай ту раиса ахранат мекунӣ ту ҷоната нами ҷаббор да меспорӣ танаи ӯро ахранат мекунӣ ту танаи анамун пулфеадала ахранат мекунӣ ту сивет надорӣ печкати ҳамун алов кумур хати алов кардасти ӯ печкаҳо ҳама хушрӯ зиндагӣ дораду таната риск мекунӣ танат қати ӯро ахранат мекунӣ любой проблеме мешад ту мери якум ярохта мегирӣ медавӣ якум ярохта мегирӣ ту медавӣ ӯ хушрӯ зиндагӣ мекунад барои чӣ ин давлатҳои хе не ин давлатҳо то 8-10-15 ҳазор доллара мегирад 15 ҳазор еврои маош мегирад корманди милисияш ман шуморо мегӯм бовар кунем баъд ӯ иззат кунам ва ӯ хизмат мекунад ӯ танҳо якта чиз ресурсша ҳимоя мекунад ресурси давлатша ҳимоя мекунад агар якта роҳбар айко ҳамин чизша дузид ку ҳамин хоки ҳамин намедонам арчаша дузид арчаша буровард ку ҳамо арчаҳо ҷангало дорад ку ман записо дорам анамо арчара агар фурӯшадагар медони чӣ кор мекунад ҳам роҳбари ина мергоро ина ҳокими ҳамин шаҳр агар ҳамин коро кунад медони чӣ кор мекунад ана ӯ хоини миллат мешавад ана ӯро хоини давлат эълон мекунад фаҳмидӣ на фарзандаш зинда мемонад на намедонам ҳафт пуштуш нест кара мепартони намиё анамихи давлат сохтагиам аммо да касе ки ҳақа мегӯд касе ки шуморо ҳимоя мекунад касе ки ба манфиати шумо гап мезанад подстава мекунен зиндон мекунен шумо ҳамун далер он ҳамун журналист он ҳамун дига одамо ҳар кадоме ки ҳаст бачаҳои бадахшон чақае ки зиндон кардем ҳамун одамо ба манфиати шумо гап назад барои озодии шумо гап назад барои маоши шумо гап назад чӣ кор кардем шумо чӣ фоида ба даст гирифтем 30 сол киштем кишт чӣ ҳанӯз 4 та оҳан зиёздичка намедонам чӣ намедонам 4 та медал намедонам ҳамун формата бин як бор гуфтестам ки оина да бин ҳамуна коргару деҳқон туда додаги вақтиш ба соли 1917 синфи коргару деҳқон партизан шуда ҷанг кард ина мехе боё қатӣ
айни ҳол борин анамун такрор шудаистай анамун система такрор шудаистай дунёда ҳамин синфи бой қати ҷанг кард феодало қати анамин либоса тани тида дод ти имрӯзай ку шумо намебурен миллиарда ҷанг кунен ку тамоми яроқи дунёи биёрен шумо намебурен даври шумо гузашт дунё тоб мехӯрад соат тоб мехӯрад ҳар як империя 100 сол ҳукмрон мешавад тамом гузашт империализм пул гузашт даври мардум омад мардум медонед чӣ кор то мекунад бисёрот қати ман кор карагӣ бисёрот акаи намедонам шинос ҳастӣ намедонам тамоми мақомоти ҳифзи ҳуқуқда кор мекунӣ фикр накунед ки шумо мебурен не шумо намебурен ман шуморо мегӯм ман гаранта метум шумо ки шумо намебурен любой хе бикунед намебурен ӯ мардак уҷа худаш медонад ӯ пулоша бурвардагие ӯ мегирезад меравад уҷа офисай офисиш ки ҳамун вақти империализм я вақте ки инқилоби октябр омад ҳамун шоҳу хоҷаҳо гирехт солдатон мон анам политсияи милитсияи амунот хизмат мекард мон қати мардум шуд милитсияи мардумида омад кор кард ҳамуно қати анамуно ба хизмат мекард бо омад ҳамунода кор кард шуморо ҳамат кор мекунӣ оё савол туда оё ҳаме тира зинда мемонад ин мардум савол туда худат фикр кун шим просто ҳамун либоста мепӯшӣ инами рӯз идит ҳаст табрик мекунам ман ҳама бад нест ман гуфтагиюм аксар одами хуб аст уҷада 90%аш лишна ман 2 сол хизмат кардагиюм 5 сол хондум 11 сол кор кардум барои якта одама ҷавоб дод террориста ҷавоб дод террористе ки факт дорум ман записо дорум ҷавоб дод навистум худиш нам навистум бачаш нам навистум факто дорум ҳамеша наблюдат кардагиай давлатҳои пешрафта нигоҳ кардагиай ки ман муроҷиат мекунам ё не ман муроҷиат кардам письменно ӯ коғазое ки гирифте намедонам компютерро гирифти бузмаков девона нест кард ки ӯро ман копеша дорум ту дураки ки ту ака мара апередит мекунӣ не мара ту апередит кард наметонӣ ман ӯро барвақт буровардаги будам и давлатода ҳамун вақт буроварда будам ӯ доказательства ҳамаша дорум ҳамаша дидагиам 3 солу 4 сол ман ҳама ҷо рафта гуфтагиам ӯра пешниҳод кардагиам перевод кара террорист ҷавоб дод ай пишти ина 2 сол хизмат мекунӣ ман хизмат кардагиам 2 сол 5 сол мехонӣ 7 сол 11 сол кор мекунӣ барои якта террорист ӯ ҷавоб метад пул мегирад ҷавоб метад одами худшонай авлоди худшай хеши худшай клани худшай ҷавоб метад тира мегирад виноват мекунад бо куштанӣ мешад тира мекунам ман кор намекунам ӯ бо доишда буд сурияда буд одам факт дорум ман видео дорум ина рӯзи милитсия ина ман милитсия будам ман ягон кас набудам ӯ дуза ҷавоб надод намедонам ягон каса ҷавоб надод ӯ террористи байналмилалия ҷавоб дод факт дорум ман муроҷиатш кардам гуфтум ки инамхе одам ҷавоб дод инамхе одам ҷавоб дод фамилия номуш қатӣ чӣ кор кард набарод мекунад киштанид мешавад заҳр дод анамин рӯз шуморам ҳайку интизор бош фаҳмидем ҳар як кадомат ки гӯш кардести таната ҳайку сипар мекунӣ барои ҳамун аз мардум таваллуд шудӣ ту ман мегӯм раҳмат аксарият 90% ранги мани сағираи коргару фарзанди коргари деҳқоне аксарият 90% аз мардум биромадӣ ба мардум гард гапи ман анамин аст шумо аз мардум биромаден чӣ тамоми мақомоти ҳифзи ҳуқуқ аз мардум биромаден шумо ба мардум бигарден бас кунен партизан шавен ки нест мешад давлат нест титу пораш мекунанд ҳуй мехӯран меран мегирезан меран юҷа офис шонай ё ҳамон чӣ ба ту ҳаққи ина ту навистагияи қонун дар бораи милитсия ина самтҳои фаъолияти милитсияда навистагияе ки чандум пункташ 1 2 3 4 5 6 пункташ ҳимояи ҳама гуна шакли моликият аз кирдорҳои ғайриқонунӣ инами функсията иҷро карда метавонӣ оё ту
تو برای ابر همون تیلو زاودا بفهم که همون تیلو چند قمه برورد گیجو میرود همین روز چیکارت میکنند میدونی چیکار میکنند خواهین ملت میبرن ممکن که بپرونند смертный казнь метод мумкин бурда смертный казнь метод чи амниятда чи мақомоти ҳифзи ҳуқуқда любойшда барои чи ту ҳаққи маънавии қонун ту ба иҷозат додагӣ қонун туро гуфтагӣ ки ҳуқуқу озодиҳои инсона ҳимоя кун шаҳрвандои ҷумҳурии тоҷикистон амниятша ҳимоя кун қонун гуфтагӣ лекин ту ягон ҷошта нафтае ки милитсия бояд амнияти эмомалӣ раҳмон ва хонаводаи ӯ оилаи ӯ ва моликияти дуздӣ менамударо таъмин намояд кланоро таъмин намояд гуҷода навистаги ҳама хеле фақат ту дига давлат рафтӣ давлат барҳам хурд гирехтӣ оё туя ягон давлатда намедонам гиреза шудӣ қабул мекунад савол туда қабул намекунад на судда на прокуратура ягонта қабул намекунад мегӯд ки анами қонунҳои мо дода будем мега шумода қонун функсиональный обязанностида медаромад мега қонунда дарҷ кара будем мега ту мегӯи ӯ супориш медод мегӯи эмомалӣ пул дорад ӯ пулаша буровардаги адвокатои бақувват мегирад туро чапа мекунад бу мегарди ҳамоқати спор кара судбозӣ кара анамунҷае ту биромада наметонӣ бо зинда буроӣ баъзет мегӯм ку намедонам як 5-6 дона мумкин зинда буроӣ агар 5-6 дона бурод зинда ман реально мегӯм ӯ дубай мубай моликият хардани шумо бефоидае чи ай раиси чи генералд ҳама този хардестен ку номи зани дуюму арусу парус намедонам ҷиянотонро оформит кардестен шайхода шу додагӣ ки гражданство гирифтагӣ ҳамода оформит кардестен ку ӯрам спасад намекунад шумо ӯ карго парго кушодагиен ӯрам спасад намекунад шумо фарзандое ки хориҷада оварда айхурдиш мондагиен паспорт гирифтагӣ ӯрам спасад намекунад одамое ки гуреза карагиен ку баъзет кормандои мақомот хешу таборта ӯ паспорт гирифтагӣ ӯрам спасад намекунад шумо барои ин ки медонад ҳама шумо киен ӯ кияй ӯ кида тааллуқ дорад ҳамаша медонад детайл намедонад ҳар як кадомта ки кадомита одамат гуҷодае детайл намедонад ё хачи шӯхӣ ё мерседеса ихтироъ карданд телефони айфони тура ихтироъ карданд дастат да мондагӣ намедонам либоси ҳам танангита бини ҳамиё ихтироъ кардаган тура фикрата аниқ карда наметонанд ё не ё мефаҳмам ҳама чира лекин ту мардум қатишав и ҷанги синфи коргару деҳқон бар зидди феодалай и ҷанги синфи коргару деҳқонай мо безор шудем мо гушнаем мефаҳмем ман тура мегӯм қати ман кор карда будем ман гушнаем партизанои ман гушна аст амдарни тоҷикистон бааст гушнаа чикор мекунам ман ту хушрӯ зиндагӣ дори хонаи ту свет дорад ман чикор кунам мо чикор кунем мо бояд мубориза барем ку турам партизан шав ҳар як кадомат партизан шав милисияи фресан ку баъзе милисияи начальник галон роз намедонам начальник следодели хонада свет надорӣ рафта зорӣ мекунӣ ану феодалоя зорӣ мекунӣ ки ман да иҷозати хонамда ақалла свет гузаронам зорӣ мекунӣ феодал тура анами рӯзда овард аганер бобокалон анамо форми туя мепуштагӣ якум одамо ку анамора ку ҷошта шинонда буд гирезонда буд ҳамора шумода анами рӯзое ки ҳама свет дошти хона дошти хонаи бепул дошти мусурут бепул буд светит бепул буд намедонам коммунални услугат бепул буд анамуна ташкил карда буд форми тура пешдаги одамо ташкил карда буд кормандои мақомоти ҳифзи ҳуқуқ бо ман мегӯм кормандое ки либоси низомӣ катии анамо одамое ки шуморо ташкил карда буд анамон ҳози шумо иҷозат мегирен ку рафта хони манда свет текфта анаморо ҷошта шинондаги буд ӯ феодалан ӯ ягон вақтай ку фикрони тура надорад ӯ ягон вақт якта афсари қаторие ки ҳаст дар дохили тоҷикистон анамуна ҳайку принсипи ватандӯстиша ӯ надорад ӯ танҳо нафс дорад ӯ да танҳо ҳайку интереси нафсу шикамаш интерес неяй дига ягон чи интерес нест ӯ да нафси фарзандаш интерес неяй имрӯз фарзандаш хушрӯ пӯшад хушрӯ биравад интерес неяй ӯ да интересиш фарзандаш биравад бо давлати хориҷа хона гирад хонаву дар кунад ку интересиш анамоа дига ягон чи нест и
Jangi korgaru dehqon. Boboy bobo kalonat korgaru dehqon bud. Boboy bobo kalonat ayku. Ana hami ruz ki ayku. Ana hami ruz omad shmo ayku. Feodalu soxten shmo soxten. Man soxtagim ne. Shmo soxten ba sari mo feodalu g'ulomdo. Mefahmin shmo? Yak Tojikistonda in naraftistay. Aksar davlatoyi hamuz strani senge raftistay. Ho ina Rossiyada raftistay. Diga joda raftistay. İyi jangi sinfi korgaru dehqon ast. Ama Lenin, Stalin ham chher rafta bud, ana mikhe meravad. Ham poiz pobeda bori beravad. Merovaton. Va chikor mekonin? Pakarrana qati mardum sha. O odamoyi ki bisyor hamun fraksiyoyi ki hamun man lishna tamom partizanoyi Rossiya qati ham aloqa dorum. Rossiya ham megum. Belarusiyash qati ham aloqa dorum. Hamash qati aloqa dorum. Ukrainash hamma jo qati aloqa dorim. Hammash qati aloqa dorum. Lekin on odamoyi ki bo vori chidiyan dirni hamun ruso ba rafta slavyanski sistema dar rafta vori chidiyan гумоштаҳои дига давлатан у русо хичон туғрӣ кардан ҳамаша учот да гирифтан ба наздикӣ хичон медонам ман намегум вақти ман алоқа да ҳастам мара гуфтан ки дисета гӯшошона роӣ кардиян ки иҷода коғаз имзо кунем дига чӣ кунем гуфта омадиян мо ғура қабул намекунем мо медонем ки партизани тоҷикистон кия партизани тоҷикистон мардум ай мардум буромадаги инсон мешавад партизан ягон раис партизан шуда наметавонад раисе ки император ба кор мекард император ки як тавоқ да мехӯрд ура қабул надорад ин система ҳамахе кор мекунад лекин ман ай шумо ҳама қадр мехоҳам ки ҳар кадоми ту милисаи як бор таърих да бихон таърихи милитсия ай партизано шурӯъ шудаги партизано шумора анами милитсия мегӯи ку кабинетат мешини ку ҳам форматай ку пагонат намедонам ҳар чизе ки сод дори ку благодаря партизано буд озодихоҳо буд благодаря озодихоҳое ки шуморо анами рӯзда расон лекин айни ҳол шумо тамоми озодихоҳе бурда турма кардистин настоящи озодихоҳе ки ҳаст бурда турма кардистин шумо ҳамаша турма кардистин не бас намекунин монда нашудин шумо чикор кард хиттон да теша задистин о мегирезан гуфтестан о мегирезан ман ону записи пешинамда пешниҳод кардам ҳамаи ҳамин но проблемаи сар кард ки бишинад ҳал кунад гуфта агар ҳамино ина имрӯз рӯзи мақомоти ҳифзи ҳуқуқ милитсия ина гӯш кун агар ҳамино тарафи мардум бошад решение қабул мекард чиба решение қабул кард наметавонад ё решение қабул кард наметавонад хуҷаине ки тиллора диздесай анаву решение қабул мекунад ман шуморо мегӯм одамое ки дизида бурдесай анаву решение қабул мекунад ё ягонташ решение қабул кард наметавонад мо я барвақт медонем партизано барои анамиқа мегӯем моддаи 13 зиндагии хуб моддаи 13 дай анамин давлатҳо барои моликати сарватҳои зеризаминиш мезанад гуфтесам якта арчаша инам ай ҷангалаш якта раиси ноҳияш арчаша афтонад барад ку намедонам ягон рафиқишда битад намедонам ягон дига давлатда бошад медони чӣ кор мекунам арчара ҳоли дарахта ҳоли тилло не ву агар тиллора тияд медони чӣ кор мекунад барои чӣ маоши ино ковманди қаториш $2500 аст евро аст оили ки маоши ту 2000 сомон намедонам 2500 сомон шояд бошад анара 5000 сомон бугӯ ҳичи 5000 бача як рӯзда чанга тилло истеҳсол мешавад корманди милитсияи ина ман милисаям ранги тиям як бор будро худат анализ кун брат чӣ ба ё тиллоя сири давлатӣ карагиян барои чӣ тиллора сири давлатӣ карагиян савол ун мардумда отчет диҳад ку бугӯд ку ҳамақа истеҳсол мекунам ҳамиқа фурӯхтум намегӯяд медонем тиллоҳоро ҳозир чӣ кор кардестан бирен як бор анамуҷада айрӯи маълумотое ки ман дорум айҷаш кофта гирифтестан хуҷаиношон овардестан ауҷаш кофт ҷазирбод кардестан конои тиллора мефаҳмед шумо амина ина моликати давлатӣ ахренан мекунем ки мо шиштем мо дузӣ накардестем мо гап задестем ҳаққа ин тарафаш кофтестан ау тарафаш кофтестан ин лижбид инам ҷиша мекован осон кун нугуш буромадага мегиран қимтар кишид намекован тарафа ау тараф рафта кофтестан ҷазир кара парфтестан
ки кадестай ман кадестам хоин маям ё одаме ки медизад ина ман кор кардагим ман юристам ман муфаттиш кор кардагим шахсе ки моликати давлатиро медизад ана хоина шахсе ки моликати давлатиро ғорат мекунад ҳаққи мардума ғорат мекунад ана хоин аст шахсе ки ҳаққа мегӯяд ӯ ягон вақт хоин шуда наметавонад ин гапотонро бас кунед ин гапотонро партоед экстремизм терроризм ин гапо намедонӣ чӣ медонӣ чӣ ин гапо ҳамин якта цитат ҳай ман шумода ҳамун цитата мегӯм ҳамин куҷода наиста гирифта будум ман ҳозинамҷада мегӯм шумода ки куҷода буд инамҷада ина ман ҳамин якта чиза наиста гирифтагӣ будум ба наздикӣ якҷода нигоҳ куненда во времена общей лжи говорит правду это экстремизм мегӯяд Джордж Оливер фаҳмидем лекин дунё ҳама хел шид уҷа намехед цитатҳо буромадастан кино уҷа бисёр чизоро уҷа буровардастан чӣ ба дунё иҷозат дод феодализм аз байн рафтастай феодализми ғулом кардани мардум аз байн рафтастай як кас хушрӯ зиндаги кардан аз байн меравад ҳама бояд яхе ин ҳамин давлатҳо ба як кӯчада агар бой бошад ин ҳамсояш камбағал бошад ку ҳам партизанош мебиёяд медони ҳамонро чӣ мегӯяд ман шуморо ошкор мегӯям мебиёяд мегӯяд ки гӯш кун ҳамсоята хонаҳоша месозӣ ин кӯчаҳоро полни асфалт мекунӣ фаҳмидастин то смехоҷоро нав мекунӣ мега ҳамара мекунӣ мега чӣ хел фаҳмидӣ мега мекунам барои он ки ӯ уҷада зиндагӣ мекунад ӯ аз ҳисоби мардум бой шудагиа ӯ медонад партизанаш фаҳмидем анахе давлат аст иҷода анахе системао амал мекунад то ҳозира барои анақа пеш мерадиё нарх ки хест мебурояд нами гӯша мебурорад нами гӯша код доранд гӯша нами падаколни кишта мемонад ку пага саҳар ҳамаш кӯчада мебурояд ки нархи бензин қимат шуд нархи нами фалон чи қимат шудифта якта наклейкае мечаспонад пишти дариштаку пага ҳамаш мебурояд анаи аз партизанӣ аст анаи аз зиндагии хуб аст анаи аз зиндагида мерасонад ҷангалша буррадагар айку раис омада намедонам дуздӣ кунадагар фаҳмидӣ мечаспонад определённи знакиша ҳамаш мебурод ай пишти анаму ҳама каса мебурод ҳама каса мошинаша кӯча мепартон моликатиш айку инам хонаш айку ай баҳраш мебурод мехезад мебурод барои он ки анамуҷада меравад ку хонаш бо нав мешавад ура вай медонад ки анамуҷада ай зиндагӣ бобоҳош ҳама хекара омада буд ӯ бояд кунад бояд давом битаду зиндагӣ хуба мехоҳад барои фарзандош барои авлодош ӯ бояд бикунад ҳам кора ани мо чӣ шидагӣ ай ғуломдорӣ 10 каса роӣ мекунанд ягон вақт нахоҳем коргарои мақомоти ҳифзи ҳуқуқда мегӯям шумо шумо чотка контрол кунед диранда истодагӣ партизаное ки дириндаен дарни мақомоти ҳифзи ҳуқуқ даен ватана дӯст медорӣ ё ҳамаш мегирезад одами тасодуфия бо бурда намонам контрол кунанд бо дузад фиреб карад бо дузад айку бо анамхели ҳолат дабрасонам фаҳмидем барои анамиқа айку ҳар як кадому тайку уже сохтан дар кор он одамое ки сохт насохт ман ҳамоноям ҳақорат намекунам дашном намекунам даже аҳамият битем ман чиста қонунӣ гап задистам империализмда пулдорода феодализмда хизмат кардана бас кардан дар кор корманди мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ҳамин пулдорода хизмат кардана бояд бас кунад пулдорда вай дуз аст вай мардума дуздид вай мардума ғорат кардааст вай ҳамин инам феодал аст аз ҳаққи мардум ҳаққи тура гирифтаистай худит свет надорӣ мегӯм ки аксарияти ту свет надорӣ ина ҳол ман свет дорум инам ҷада штагим ё намедонам гес надорад 16 олмон лекин тоҷикистон хурд калону бузург гес 16 дорад экспорт мекунад света олмон экспорт намекунад света тоҷикистон экспорт мекунад худиш свет надорад 30 сол шуд фиреб якта геси норад буд якта геси қайроқун буд пеш ҳама ҷода свет буд ҳозир 13 та гесай свет нест шумо коргари мақомотем ку шумо таҳлил кара метонем ку
намедонам дуза меқапен, намедонам лайка ҳисоб кара метонен ку. Геса ҳисоб кун, тиллоя ҳисоб кун, намедонам комментария ҳисоб накун, анамура ҳисоб кун, геса ҳисоб кун, тиллора ҳисоб кун, чақад тилло бурафтистай, анамура ҳисоб кун, навистамон, коркарди оперативӣ гузарон, корхона да наба коғаз карамон, фақат партизано буродигар мегӯяд ки мана фак ина иши хеле медизид, ина иши хеле мегирифт мегӯӣ. партизан шав ҳиллаҳошона истифода бар, ҳиллаи оперативӣ истифода бар, коргарои мақомот да мегӯям. амният асосан мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, милитсия, чи коррупсия, чи намедонам агентии назорати молия, мубориза бо коррупсия, намедонам агентии назорати молия бо наркотик, ҳама партизан шав, надонад ҳо бугу корта бикун, партизан шав. ман дабро ман ёд метавам. ман ягон проблема нест. ман ягон каса починатсия намекунам. ман лично Эмомали Раҳмонда починатсия намекунам. ягон чишта починатсия намекунам. ягон таму Тоҷикистон ман партизан мардумда починатсия мекунам. мардум қатир қарор қабул мекунам. мардум қатир мешинам, як кора бикунам, мепирсам, меган ки бикун, мекунам. агар не намекунам, фаъолои ҷомеа қатир мешинам. пенсионер намедонам бисёр кам коргарои мақомоти барангит қатир айку ман мешинам маслиҳат мегирам, ту намедонӣ. партизан аст. лекин Трамп партизан шав, ӯ ба умеди намедонам ӯ хонаи фасонту анам ланкрузеро намедонам мошинои фасонут нашав. ӯ ҳичи ай. И давлато тра намедонам зиёда аз 100 миллиард намедонам 100 миллион дошта бошӣ, баъд можед бид ягон хе адвокатои бақувватгирӣ мумкин зиндагӣ кунӣ. зиёда аз 100 миллион доллар дошта бошӣ. атак наметонӣ ӯ 10 миллиону 20 миллиону хати наметонӣ иҷодати зиндагӣ кард. ман тара мегӯям ёнам меқапан тара ранге ки ҳамҷода як хориҷӣ мерад, аз давлаташ гирифта мебиёд, ту мери пулиша мегирӣ ку ӯро кашида намиёрӣ. и давлатҳои ҳамин кора мекунад. намемонад тара. пулта намегирад, ӯ определённый штрафо дорад. қонунӣ карагианиё. дуздои қонунӣ пулиша арест мекунад. дар асоси қонуни байналмилалӣ чотка. лекин шумо чӣ кор мекунем? ҳамақа мардума тирма кардем. барои лайк сохтан, намедонам телефонша мегирем. ман милисаора списка медонам, кадом отделода киё ай мегирад телефони нами одамора ку агентошон ки инам хеб мегирад, лайк мемонад, комментария менависад, бо телефон караги ай, телефон да гуфтаги ки амҷода линк ай ку уно круг линки ханда смайлик ё ягон чи рои кун гуфтаги ай, скриншот кара одам бурда суд кадестем. делара махфӣ кадестем. барои агентата нафаҳмад. дар ин мухолифу мубориза агентата нафаҳмад. ман партизано медонад ин чиза. шумо чӣ кор кадестем? барои ҳамун вазифарана вақти шумо гузашт. ту бояд бифаҳмӣ. вақти шумо гузашт. ҳар як шумо империяи русҳо бо кор мекунед. шумо худотона любой хекунед, ами як занак як бор шумо мекунад. бародари акаи намедонам падари ҳар касе ки ҳасти як занак як бор шӯ мекунад, ду бор шӯ намекунад. ду бор ки шӯ кард ӯ ҳамун шӯи якумша фикр мекунад, хо мерад. вақте ки фаҳмидед шумо анамода хизмат мекардед, баъд шуморо оё ин системае ки наве ки ҷорӣ шуд тамоми дунёда қабул дорад шуморо? савол худат. аналитики намедонам унам генералои беҳад доноем ки шумо оё шуморо қабул мекунад? ман бегона нестам. ман ҳамада чи мухолифа мефаҳмам, муҳоҷира мефаҳмам. ман ҳама шидагиам, дарни шумо дам кор кардагиам. азоби шуморо ҳам мефаҳмам, азоби муҳоҷирш ҳам мефаҳмам, азоби гуреза ҳам мефаҳмам, азоби муҳоҷири меҳнатиш ҳам мефаҳмам. ҳамашда кор кардагиам. ман болода кор накардам, раис шеф набудам. ман кор кардагиам, қатори шуда кор кардагиам ҳама ҷода. мефаҳмам ку мардуми боло бо истодагӣ шумо боло даен, аксар вазиру раисо боло даен, поёна дида наметонен. шумо поёна анализ кара наметонен.
چی لیدرهای اپوزیسیون نمیدونم چی امامعلی رحمان نمیدونم چی وزیرو شما پایان انالیز کردن و عقل ندار نمیفهمین شما پایان چی گپ است برای اینکه دیدن نمیخواین گوش کردن برای اینکه طاقت ندارین شما پایان و طاقت کردن نمیتونین زندگی کردن نمیتونین پایان ده فرزند شما جن شما اولاد شما زندگی کردن نمیتونن پایان ده زمین در رنگ مو زندگی کردن نمیتونین شما برای چی زندگی کردن نمیتونین برای اینکه تنها امپریالیستای بای کردن مردم غارت کنیم بای کنیم یا بار فرم ملیسگی تا میخوای بین اینم میخوای لیباس تا پوش هم لیباس تا پوش من پوشیدگی من لیباسا 11 سال هم میخوای پوش هم میخوای آینه دا بین تاریخ میلیسیا نویس گوگل دا تاریخ میلیسیا نویس کیها همورا داد تا همورا پارتیزانو داد آزادی خواه داد یعنی آزادی خواهی که برده پاتستاوا کرد ترما کردستان کو اناموت شما دا انامو لیباسا داده بود انامو لیباسه که میپوشین انام کابینتی که میشینه من ملیسه من پاگانایی که شما دارین که انام آزادی خواه ایده همه وقت تشکیل کرده بودن انام پاگانای شما را امنیت تام نمیدونم ملیسه را همشه پروکورور تام لوبوی تا انام خیلی تشکیل کرده بودن لیکن شما امروز انام خیلی آدم رو برده محکم کردستین شما انام خیلی آدم امروز برده محکم کردستین من خودم کار کردم من میفهمم شما را نکنه نه نخواد برای یک سوودکا نمیدونم برای یک رزولتات نمیدونم برای همون استاتستیکای بالا برداشتن یک تا مبارزه یک تا مخالف استاتستیکتون دارم ایت قطعی ایت سیانم درن تون قطعی استاتستیکتون دارم من باور میکنی پارتیزان دارم لوبوی جاده پارتیزان دارم یک تا مخالف 10 بار سوودکا زدگی ایزون نمیکشین شما حق گفته 10 بار سوودکا میزنی 10 بار دیلاش میکنی خب مرا نمیدونم یک کم از دیله کرگین شما خوش دارین نخود استاتستیکای یک تا آدم که تو بعد داری جیان تازان سوودکا خیش تازان اونم نمیدونم اولاد امامعلی رحمان ازان تیلو را دزده برده است تیلو را سویتا همه چرا دزده برده است دخترو را زنو همه چرا دزده برده است تو خانه د سویت نداری اینم کارگر ملیسه یا خانه د سویت نداری رادовой состав اکثر اینم پپس ما پپس سرکاری کورا خدمت دام هم خیلی любой военный рядовой состав армия рядовой состав امنیت اکثرت خانه د سویت نداری پیش رئیس فیاداله که تو اخرانت کرد جان تا سپر میکنی بای کردی کو خانه همون د سویت های میگذاری کو چشمت خطیخه نگاه میکنی پارتیزان شاو کارکن خوددان خداوند دونند مدام نگو просто партизан шав инам и дада ҳайку ман туда раҳмат мегум ки ина партизан мегум ягон кас берунда бовар накун ягон кас бе ягон чӣ накун анамуҷада ист пурс мана ман мегум чӣ кор карданта ягон вақт ягон кас бе ягон кисан тоҷики худтам ягон киса ягон кас бе чӣ накунӣ нате ягон чира просто телефон кун телефони ман ҳаст من ترا میفهمونم من بیرونشم دیدگی درونشم دیدگی همش میدونم کاموش گوجاده من با منفعت تاجیکستان قسم خوردگیم قسمی من مرزوبمی تاجیکستان دای وطنی من تاجیکستان دای وطنی من وطنی یک اولاد نه یک منطقه نیست و وطن است خود هستی من همونجا آفریده است اینه گرفتن نمیتونه امامعلی پاسپورتی من نگیرد اینا من همخه میبرن کو اکسپرتیزه ده همخه میکنن اکسپرتیزه میگن کو یوریست کو اکثریت اینا اینجا ایکو تاجیک نویسگی در نخونی همینده میفهمی اینا دنیا اختراع کردگی اینا فکر کردگی فتگی وقت و ساعت میبیاد امپراتور هم خیلی میکند اپریدیلیون آدم دکومنتش نمیتیاد یگان کارش نمیکنن نه که انا این ایکو اکسپرتیز است یعنی این تاجیک میگو دارم هموشان برای انا میخواد تاجیک شو برای ایکو انا فرمت بین просто بگو که تاریخ میلیسیا نویس یا بار اکثرت برادری من همه تا حرمت میکنم من کار شما شبورو من خودم کار کردگیم کابینتا خور رفتن نمیدونم خنق دراز ایستادن 5 ساعت 6 ساعت و 10 ساعت اینا می رئیسایی که اینا می حوض رئیسایی که بعضیش همه اروپا داره زندگی خوش دارد با همیارم اخرانت کرگی جوهامو هست من وی برو پی برو بود یا هم اشتراک میکردی طرفشان لیکن همونجا دام غلام این طرفش دام غلامیم زچین
мо ко охранат мекунем, мо ко основная сила. барои чӣ мо мехоҳем ки инам ка коргари мақомот, барои чӣ мехоҳем ки як гумоштаи дига давлат омада шинад, роҳбар шавад сари шумо? барои чӣ? барои чӣ? барои чӣ? савол. барои бо ҳамон чизта дизида бурдан? барои бо маоши тина намедонам 10,000 сомон мекунад, бо лапшат мезанад? не. ти як бор гуфтестам 5 тилло дорад кони, 13 заводи корхонаи хурду бузурги истеҳсолкунии барқ дорад Тоҷикистон. ҳисоб кун чанд сум мешавад. олмон надорад иқа. олмон иқа надорад. олмон иқа надорад. лекин маошиш 2,500 аст. корманди қаториш нам ППС ки кӯча мегардад 2,500 евро. ту чӣ ба як намедонам 1100 сомон шояд гири радавои состав. радавои состав ту начальник шидан нести? начальник милисияи инам ин территория ҳамаш аҳамун як аҷоша. инам ҷада ман калон шудум, таваллуд шудум, кор кардум, ман ҳамҷада начальник милисия мешавам. анамихе принцип дорад. ман ҳамҷада прокурор мешавам, ман ҳамҷада раиси амният мешавам, ман ҳамҷада раиси ҳукумат мешавам, ман ҳамҷада раиси налог мешавам. анахе принцип қати кор мекунад. айни мода чӣ миёрен ҳамун свет дорад. ҳозир айким куҷо омадаги тра пулта дизидестай ноҳияда ту ҳамун ахриянат дори, ҳамун милисияхонада кор кара, ҳама чӣ дори, ту ҳамун местни свет надори, анамун омадаги ку пулта дизидестай мардумата подставит кара пулша гирифтестай, анамун свет дорад. барои чӣ кор кардестӣ? савол техидда. ман солдатам, манам ҳаётам гузаштагиай 17-18 соли умри ман фақат инами хизмату пизмат қати гузаштагиай. 18 сол. 18 сол шӯхӣ нест. обчи хизмату пизмату хонданам қати ҳисоб кунам. корам қати 18 сол. барои якта интереси террорист боло меистад ку ман муроҷиат кардам худишда. факт буд дискора роӣ кардам. эмомалӣ дам роӣ кардагиём, фарзандаш дам роӣ кардагиём дискора. лекин террорист интересиш боло истод. террорист ҷавоб дод, мара заҳр дод. барои он ки ман интервю метавонам гуфтам журналистода. журналистоям в курсе дидагиам коғазора. ҳама коғазо берунда, ҳамаш перевод шудаги. ҳама записо, видеозаписо. ӯ компютеро ки гирифтагиен, ӯ ҳамун коргари милисияе ки инами рӯз тамошо дори куту мара. коргари милисияи ҳамун ноҳияи ғончӣ. бар компютери ҳамун мамашкарат бите ки бовар кун шармандат мекунам. шармандат мекунам ку девонат мекунам. мумкин ки пишти калада бад бизанам. матр наметарсонам. бар битешура. ӯ ай компирай ту шумо беақлем қитем бузмакфуд. бузмакфа ман гуфтагиём кира нигоҳ кунад бояд. ӯ пайрава нигоҳ кунад ки янгара набарад. хеле коротонро накунем. компирора кун, намедонам 70 солара подставит мекунем. ман гуфтагиём ӯ чанд замон қати гуфтагиём. ӯ намешавад ӯ фикре ки ту дори ку, ӯ намешавад ӯ фикрат. телефону чизоша гирифтагӣ. ҳамун ранги инами озодихоҳо кадести ку, намешавад ӯ коро. ман гап намезанам қати. 2,5 сол шуд гап намезанам. вообще алоқа надорам. абсолютно. доказательно мекунам. ҳамин давлатҳо хеле детализатсия мегирам, доказательно мекунам. шарманда мешавад. барои анамиқа тиам милисияи ними кори мара караги нести. инам анаму чизе ки аму очаи мара ҳамин кор кардест ку ними кори мара ку нами давлата караги нести ту. 0.01% караги нести. ман тара мегум. сарат кал. худат фаҳмиди уже ки ту. номота медонам. ҷойҳои хобта медонам, ҷойҳои арӯста медонам. наблюдат дорам. ин амҷада шитаги наблюдат дорам мара меган. гуҷо мери чихе нафас мекашӣ. фаҳмиди? пирс як бор одамое ки қати ман кор кардагиам то душанбеда ҳастам. ягон ча биё пирс ки ҳамун виза чихели кор мекард. бугу мегад. шӯхӣ ай бозӣ ай. ӯ ман ҳичи надорам. мара чикор ӯро бикшиям ман айрам ин ҷанги коргару деҳқон ай. ман қати деҳқону коргару ман ай оилаи деҳқонум. хатто ай оилаи феодал биромадӣ. раиси ҳозир начальники майли. но ман қатитун мезанам. хатто мара туғри бифаҳм.
чикор мекунӣ? ман барои нон задестам, барои чӣ хонаи ту свет дорад, барои хонаи ман свет надорад мегӯм. Милисае ҳаст ку радавои состав, анамун милисае ки свет надорад ку ту ба гуфта наметонад, метарсад ай ту бугуд ай кор суруш мекунӣ. ман ана ҳамун радавоюм, чӣ ба ту свет дорӣ мегӯм ошкор, чӣ ба ӯ надорад мегӯм, чӣ ба ту мошин дорӣ мегӯм, чӣ ба ана ӯ радавои мошин надорад мегӯм, чӣ ба ту хона дорӣ мегӯм 10 32 та хона дорад, якта анами Бузмаков шаҳри Душанбе 38 та хона дорад, МБТ ки гирифтагим Бузмаков 38 та хона дорад. Унам қонғурот шайку бо уш айш гузаронда 41 та кадай уш 2.5 солда. Номи духтару домотов пирра ҳамара квартиран шинондиам бо. Чӣ ба ту 48 та хона дорӣ, милисаи оддӣ, начальник УВД намедонам генерали вазири 30 та хона дорӣ, милисаи оддӣ хона надорад. Чӣ ба як офитсер намедонам радавой, намедонам сержант, намедонам то анам полковникои ҳаст ки хона надорад. Чӣ ба ту қасра зиндагӣ дорӣ, ту генерали, чӣ ба ту шох дорӣ, ту чико кадай ту фақат пул ҷамъ кардӣ бурдӣ додӣ, обмен валючки ту мада барои ман ҳам хелӣ аксар генералот обмен валючки пула мегирӣ бурда метиш тамом. одамое ки уҷада кор мекунанд шабу рӯз хон намеранд, аксар ҷиноята ошкор мекунад ки мардуми оддӣ ай ман кор кардагим охи шумо фиреб дода наметонед. аксар мардуми оддӣ биромада ки коргаро корҳои хуба мекунанд, ҳамуно бо ҳози бо қати мардуманд, аксар ҳамуно қати мардуманд, бо ҳамун 4 та ҳамун сунҷанкуно инамин лайка подстава мекардаги шидагианд, дига кор наёфтан, кори осонда савод надоранд, пул ҷамъ мекунанд ё ҳозир ҳамҷода вазифа гирон додаги фақат телефонта мегиранд ва подстава мекунанд. ҳамин телефонро диққати подстава мекунанд. агар одамои озодихоҳе ки телефон надорад, худтон телефон харда бо подставаш кардем, хелишам дорум фақт бас не монда нашидем, изон намекашем, шар намедорем. тоҷики худта ҳам хеле мекунӣ, я бо либос да нигоҳ кун, амният ҳам мегум ку ман амният намегум ки аввал милиса ташкил шуд, аддарни милиса одамои басоводаш гирифта амният ташкил кардагиам, ҳамин КГБ да ҳамин шумора майку якум либосу ҳам либоси милисаги ҳам форма тапош просто бугу ки ҳам Дзержинский ки буд бугу ҳам кабинеттон дуромаданда бин сурат шайку аксарит ша Дзержинский ки буд бугу худут да савол те партизан буд, бар зидди феодал меҷангид, бар зидди ғаломдор меҷангид. ман анамун, ман анаме хел бифаҳм, чӣ хеле мефаҳме бифаҳм, ман анамун категорияям, ман намегардам, намедонам ту бар дор бикаш очои ман намегардам, ман мезанам барои ин ки ман мебирам, ман медонам ки мардумай иҷада ин мардумияй армия, ин армияи мардумияй иҷада ягон клан ягон кас зур назанад ки ман медирам, не наметонӣ ту, иҷа ҳамаш контрол дорад ай ҷониби тамоми давлатҳои зуруд, тамоми давлатҳои абарқудрат. уҷа ман контракт тайёр кардастам, уҷа ман ҳама низомномаҳоша тайёр кардастам, мефаҳмед шумо ин уҷа давлат шидагияй, як империя шидагияй, мегӯд ку партизан ай дохил мегӯд ку ин як империя шидагияй, уҷа ира дошта наметонӣ, ягон ту надаро дурни партизанои уруста ҳам рафта надаро, намедонам беларуста ҳам надаро, шуморо қабул надорад ӯ. манам ин ман қати биё гап зан тамом ҳалш мекунем. но ман бар зидди феодал хестагием. ҳар як кадомудам формата мебинӣ, ҳам формата таърихи милитсия да буро, таърихи НКВД да будро, намедонам амният да будро, шумо да ҳамун либоса ки оварда пӯшон, ранги ман бори одамо оварда пӯшон, ранги мо борим партизано оварда пӯшон, прокурор дан, суд дан, намедонам милиса дан, любой да армия дан, ранги ман бори одамо овард, ҷонаша айку авлодаша киштанку риск кард. шумо инами рӯз айку омада шуморо феодало медонӣ чӣ кор кард? феодало шуморо ғулом кард, феодалода хизмат кардастен, шумо феодалода ғуломдорода хизмат кардастен. бобои бобокалонат айку бар зидди ҳамоҳо ҷангид, имрӯз ту ҳамуда хизмат кардасти, бо хизмат кардасти, дизида додасти, мардума ҳаққаша додасти, ту просто миёнарав иҷро кардасти.
گرفتستی او دا دادستی او را بای کدستی سری خود دا غلام کدستی تو فکر میکنی که او ترا نمیزند در کار نیستی جای تو دا باید دیگه ناوش میگیرد گشنترش باید ناوی گشنترش میگیرد او например تو 100 сум گیریگر 99 сум برده تیگر ای او باید گشنترش میگیرد ناوش میورد رنگی تو او را میموند او 99 از دا 1 сум برده میتدود با چیکار میکنی او میگیریزم من شما رو گفتم او میگیریزم او باور کنین даже همون سیستم گماشتوی تون سیستم گماشتوی همینجا من همون که گماشته روی میکنم که صورت چه من همونجا موندن اوجا چی میکنم آخه ملت خدمت است ملت خدمت صورتاش موندن باور کنین فکر میکنم که گماشته ها را неправильно استفاده نبر گماشته را بر ضد مردم استفاده نبر و فرزند مردم است و فرزند و پدر است авангард هم باشد نمیدونم کسی گماشته باشد او را بر ضد مردم استفاده نبر چی او را بر ضد مردم استفاده میبری ترا اینستروکسیات قانون همین گپا گفتگیه بر ضد مردم استفاده برفته اینستروکسیات گفته که حقوق و آزادی انسان و شهروند میگه تامین چه امنیت چه باید اجرا کنید تو آیا همون گماشته را با منفعت حقوق و آزادی انسان و شهروند استفاده بردیسی تو جان ماندیسی توجیقتی تو یاد دادیسی که ایتاری نویس ایتاری حقارت کن دشنام کن چی او کتی چی فایده میبینی غلامداری همون فیادال با منفعت فیادال خدمت کردیسی تو ای مبارزه ای ابیوم گرفت این مبارزه اوجا ریوک گرفت ریوکی سینفی کارگر و دیقان بر ضد فیادال غلامدار میفهمم اینو ساورمنی فیادال ساورمنی غلامدارای که خودشون ساورمنی فیادال حس کردگیان ساورمنی غلامدار حس کردگیان بر ضد آنها برای وظیفه نخستیم برای وظیفه من نمیگم من برای بر ضد فیادال و غلامدار خستگیم سوال هست اینم میشه سوال ته چی با من غلام چی با من حقی گبزنی ندارم سود مرا حمایه نمیکند نمیدونم یگان قانون نمیدونم داخلی در مراجعت میکنی حمایه نه همش دنگرگی اینجا هم نویسی سود نچندین میلیسی هم دنگرگی پروکورور هم نویس دنگرگی پروکورور ولایت هم نویس دنگره نچندین اویده ولایت هم نویس دنگره شهر دوشنبه هم نویس دنگره سودی اولیش هم همش دنگره من کی ده می نویسم سوال من کی ده می نویسم بعد من کی کدی جنگ میکنم هیچ که نمی نویسد بر همه را ترمه کدیسته یکون کس کساسیونی جالب کدیسته نمیکند یکون کس کساسیونی نمی نویسد این مقا آدمی که 1000-2000 آدم محکم کردین یکون تش کساسیونی ننویسد چی با؟ برای اینکه میدوند که سینفی کارگر و دیخان پر رای همونجا ده همونجا هم زده میبرد لوبای جا محکم کن ترمهاد نمیبرد همین وست پلوتون جنگ کنن هم تاجیکستان محکم کنن که دیگه شما زورتون نمیرسد ما بسیاریم وی من ترا میگم ما بسیاریم به حق بسیاریم ما لوبای جا ده هستیم درناتون ده هستیم ما را همه ما رو کشته نمیتونی تو ما براتون ده هستیم نمیدونیم لوبای جاتون ده هستیم شفیه را تایکو نمیبین که صغیری دیخانه سینفی کارگر و دیخانه نمیدونم اخرانی خانه تایکو صغیری دیخانه سینفی کارگر و دیخانه لوبای جاده ما هستیم که بچه باید بیار بچه وزیر بیار خدمت نمان لبی درده میایستد جورتا نمیایستد او بو بچه کمبغله بیاری که اون پارتیزانه لوبای کس پارتیزانه برده لوبای جاده کارگر نمیدونم لوبای جاده برای ینگه ها ده برای لوبای برای فرزنده ده معلمایی که بچه ها ده درس میتد مکتبایی که میخوند نمیدونم دخترایی که تو میبری زند اوکال میگیرد خودت اوکال میگیری فرزند اوکال میگیری همه سینوی کارگر و دیخانه دقیقی کی زده استی دقیقی کی زده استی امپریالیزم امپراتور نمیدونم پول فقط پول ترس پساد میکنه من ترا میگم که پولت پساد نمیکنه من تا گارانتی میتونم پولت پساد نمیکنه اگر تا ایکو 1 میلیارد صرف کنی آدمایی هست که ایکو 2 میلیارد صرف میکنن برای شما رو شکستن 100 میلیارد صرف میکنن تریلیارد صرف میکنن که شما نشوید
анами ғуломдоро нешавад. шумо моро ҳаққи ғулом кардан, шумо дестабилизатсия кардестен дунёда. Дунёда анамун тарозура вайрон кардестен шумо. ай пушти нафсатон, ай пушти нафси фарзандотон анамун тарозура вайрон кардестен. анамун тарозура ку вайрон кардестен. бас кунен, накунени хели коротона. бас кун мегун. И корота накун, у пулое ки буро варден ай ку, барен ам Тоҷикистонда ку мардум як фикртон мекунад. Ман гуфтагиём. Ман ягонта дашном намекунам. ҳақорат намекунам. лекин инами рӯзи иди милисао хушрӯ фикр кунам, формата пуш хата мебини ку курсанти, сержанти то генералата. ҳамин формата мебини ку, суратта хеле мебини ку, тамошо дори ку анамун либоси турай ку партизан караги вақташ буд. номе ки ту истифода бурда хурдести ку милитсия гуфта. анамуна партизан сохтаги. озодихо сохтаги ки ту имрӯз озодихо бурда турма мекунӣ. любой цидд, прокурор, милисат ҳамат бояд ира фаҳме. ман ҳамата ҳурмат мекунам. ман кор кардагиём, медонам ки азоб чи ай. медонам ки дирни ҳамин системада чӣ хел азоб мекашад мардум. виҷдон азоб метиҳад. ман мефаҳмам ҳамаша. ҳамара мефаҳмам. лекин определённи кора накун. партизан шав накун. просто накун. просто товуште. надидагӣ борин кун. гӯш накардагӣ борин кун. аҳамият надодагӣ борин кун. намедонам. пусть як ви говорит тияд намедонам. строги ви говорит тияд намедонам. инами распоряжение кадров бутад. намедонам. ай кор сурат кунад. распоряжение кадр кунад. бо медроиш туғрия ягон проблема нест. ҳамин мардум, ҳукумат мардуми шавад, ҳамат кор мекунад. ҳама кор мекунад. ҳамин касе ки ҳаст, кадр ҳаст, кор мекунад. анамо историяи ман чӣ бемин историяи милисия хондам. вақте ки ҳамун партизано давлатда омад, ҳамун полисияое ки милисияое ки ҳамун феодалода кор мекард, ҳамунои кадри хубиша гирифт. кор дамонд ҳамуно. гирифт ҳамунро. барои ин ки кадри тайёр аст. гирифт. одамош ки зулм карда буд, оша нест кардан буд. зулм накун. зулм накун ки ҷавоб мегӯӣ. ин мардум навистестай. ин мардум додестай. ҷамъ шидестай. ҳар як кас. касе ки кадом району шаҳрдаи 55 шаҳр ноида ҳастӣ, милиса ҳастӣ, намедонам амният ҳастӣ, прокурор ҳастӣ, ҳамаша айку сабт дорад, чотка. ҳама чи омадестай мода. ҳама чи мода чотка омадестай. мо медонем ки чӣ кор кардестай. барои ҳамин накунем. мардумда зулм накунем. зулм накунем мегӯм мардумда. ба ҷои зулм кардан, инами функсияи шашумотона моддаи 3 қонун дар бораи милитсия бигирем, самтҳои асосии фаъолияти милитсия навистагӣ 6 пунктша бинем. 6 1 2 3 4 5 6 ҳама ҳимояи ҳама гуна шакли моликият аз кирдорҳои ғайриқонунӣ. моликияти давлати ресурса бинем, тиллора 5 та заводи тиллоай ануна проверка кунем, бисанҷем, оперативни маълумот бигирем. 13 та гесай куҷо мерад оперативни маълумот бигирем. фаҳмидем? анамин давлатҳо анами хел бой рафт, бой шудагӣ. ман шуморо гуфтам. милисияе ки олмон 13 та гес надорад. олмон 13 та гес надорад. 5 та заводи тилло надорад. ман шуморо мегӯям. 5 та заводи тилло надорад. швейтсария ҳам 5 та заводи тилло надорад. 13 та гес надорад. швейтсария. норвегия 13 та гес надорад. 5 та заводи тилло надорад. британия 13 та гес надорад. 5 та заводи тилло надорад. ман шуморо ошкор мегӯям. будро бин гугл қати. давлатҳои пешрафта гуфтестам. дубай 13 та гес айку надораду. 5 та заводи тилло надорад дубай. анам дубай мерен ку пулотоно мондестен. анамуҷа. фаҳмидем? тоҷикистон 5 та заводи тилло дорад. 13 та гес дорад. худаш сигет надорад. мардум маоши тайку милиса. медони чанд сумай? 2000 намедонам 2500. ана рав 5000 сомон буд. ҳичи ай. ӯ ҳичи надорад. маоши ӯ 2000, 10000, 7000, 6000 доллар ай. евро ай. фарқияти ту ай ӯ чи ай? прокурори, милисаи, намедонам амният, фарқияти дар чист? ту танат кати, ҷонат кати,
феодала ҳимоя дорӣ, тиллодузе ки пули тира дизидеста ҳимоя дорӣ, либосе ки тида партизан пӯшондай вақтишда тида озодихоҳ пӯшондай ҳамун либоса то ҳамун либос қатӣ ҳамун пул нони тира дизидестай анамуна ҳимоя дорӣ. худит свет надорӣ, хони пеши раис ки мегузарӣ свет ча мебинӣ ба фикру ҳавас мекунӣ ки ин свет дорад, ин мада медода бошад мегӯӣ бо якта лина сим бикашон мегӯӣ мепурсӣ бо ҳамун сим кашидан то бо мепурсӣ ай раис. раисе ки ахиранат мекунӣ, ту 24 соат кор мекунӣ, ӯ 8 соат кор мекунад дизидестай пула. ту 24 соат хизмат даӣ. як бор фикр кун. ҳамата ҳурмат мекунам, ҳамата дӯст медорам, ҳамата эътироф мекунам. ягон туда ҳусумат бадбинӣ ягон чи ман надорам ягон каса. лекин бояд озод кунем, мо бояд соҳиби сарзамин шавем, соҳиби анамин демократия. озодӣ дар куҷо медонӣ? дар анамун таги замин, ҳамун чизое ки мода тааллуқ дорад, анамун гесо, ҳамун чизо мода тааллуқ дорад ки анамунда зиндагии хуб. анамун ки агар мода тааллуқ дошта бошад, зиндагида мерасӣ, маоши хубда мерасӣ, шароити хубда мерасӣ, ҳама чи хубда мебурсӣ. муборизаи ҳамин армияи мардумии озодихоҳи тоҷикистон ин вақте ки барои чӣ мардуми тоҷикистон армияи ҳамин мардумӣ ташкил кард? ира номша любой чи мемонем, мо ҳизби халқи демократӣ мемонем, вазорати мудофиаи тоҷикистон мемонем, любой чи мемонем, мода фарқ надорад, любой чи мемонем номша. шумо спискаҳо даже дароварда натонем, успед накунем шумо. фаҳмиди баъзе доноҳое ку империалисто пул феодалое ку феодалое ки пула ҷамъ карагиян кресло дошта пул фикр мекунан ку ёре чи хеле бо ягон чи фикр кунем гуфта. фикр накун, ягон чи фикр накун, ту успед намекунӣ фикрда. барои ки ту он кӯчаҳое ки ман гузаштагӣ ту гузаштагӣ нестӣ, намегузарӣ ҳамун кӯчара, мембарӣ мумкин ними раҳда. барои анамиқа ин мардумия, мардум худишда мақомот сохтагия, мардум худишда давлат сохтаистаи уже гап дорем. мардум худишда роҳбар интихоб мекунад. ҳоли ба чӣ кор мекунед шумо? чӣ кор мекунем ба шумо? шумо чӣ кор кардастен? чӣ ба мардума ин рӯзда расонден? кӣ расонд? ай пушти анамун лайкҳои подставатон, ай пушти гурӯҳҳои сохтагитон, намедонам фалшиви мардума подстава карданатон, озодихоҳҳои шикор карданатон. як бор шумо фикр кунем ки ягон император таърихи дунё ба ман шуморо мегӯям, таъриха бигирен, таърихи дунёя бигирен, ҳазорсолаҳо бигирен. ягон император, ягон шоҳ бо қатл, зиндонӣ, намедонам гӯреза кардан, равшанфикро, одамои ақлдор, одами басавода гӯреза кардану, намедонам зиндонӣ кардан, оё мақсадашда расид? савол шумода. инам 83 кас гӯшдорӣ нарасид. история ина мегӯяд, ман не. барои ки ақл нав чизам ихтироъ мекунад. ина чизи нав пайдо шуд, ҳама мардум фаҳмидаста, худиш мардум партизан шавад. мардум худит партизан шав, худит дон, худо донад. тамом. милисияи партизан шав, худит донад худо. амнияти партизан шав, худит дони худо. намедонам мудофиаи партизан шав, худит дони худо. прокурори партизан шав, худит дони худо. партизан шав, тарафи мардум шав. ба манфиати мардум кор кун. тиха, мирна, чотка. худит медонӣ. ман туда ёд наметавонам, аксарият додам ба ақле. просто ё мегрезан, ё ҷа офисай уҷа офисай. уҷа офисай. любой кадри ба қуввате ки мақомотда кор мекард, аксарияти мақомотда кор мекунӣ, бачаҳои басаводӣ мефаҳмӣ. аксар кадрои ба қуввата барҷастае ки дар ин мақомоти ҳифзи ҳуқуқда буд, милисияда буд, амниятда буд, намедонам прокуратура буд, ё айкор сур кард, ё фаҳмида, ё хуҷоашон мегӯд ки анамун ту намуҷа тиллоя фикр дорад мегӯд. اون اونجا ریسورس‌های فکر دارد میگه، اون گیس فکر دارد میگه، این در کار نیست میگه، اینا دفع میگه، این دیگراشو بیزه میکنه میگه، ایوش نه حالی چشمش کشوده نشیده میگه، این سالداتای دیگر تا فهمیدی؟ این سالداتا حالی خوب وای میگه، یورو فریب کرگاشتا میگیری میگه، یکون پرابلم نیست میگه، انا ووش نمیشه میگه.
ана вора даф карандакор аи ҷудо карандакор мегада ӯ ёд метад иёшта мегад зиндагии хуб куҷо буданаша мегад озодӣ демократия зиндагии хуб куҷо будан моддаи 13 конститутсияи ҷумҳури тоҷикистон дае ҳамин демократия мехоҳӣ зиндагии хуб мехоҳӣ милитсия ман ягон чӣ намегум тира милитсия амният тамоми мақомоти ҳифзи ҳуқуқ зиндагии хуб мехоҳӣ моддаи 13 конститутсия бихон анамуҷа дае анамуҷа дае барои чӣ эмомали раҳмон ҳамун вақте ки ресурсу ҳамун ҷадвали менделиев гуфт намедонам пеши ҳамун путинда ду бор извинение пурсид бо даст шехелӣ кард извини чӣ ба пурсид савол ин ҳамун 84 нафар тамошо доред чӣ ба ҳамун калимаи моном ма ҳамура извинение ша мебинӣ чӣ ба извинение пурсид ду бор се бор извинение пурсид чизи худаш да замини худаш дай вай мегӯд ки ман соҳиби миллатам намедонам пешво президент ҳар чизе ки ҳаст ман мегӯяд чӣ ба бахшиш пурсид савол метарсад барои он ки ӯ хуҷаи нест ӯ просто ставленикай ранги шумо коргарои мақомот гумоштата роҳӣ мекунӣ ку мемонӣ гумоштата баъд контрол мекунӣ ку гумоштата анамо амоай бо дига гумоштае бурда намонантон ба сартон ки бо ҳамтари рӯзда бизанӣ бо баттар ғулом шави ҳама фаҳмидӣ сохтестам як қиёмат гумоштаошонай дырындам як қиёмат гумоштаошонай сохтагиян фақат моддаи 13 дай ҳамаш тамом функсияшон моддаи 13 тамом дига ва ягон чи дакор не ва вазифа метан ки мегон ту робар мешан ин моддаи 13 модда мети тамом ида ҳақ надорад и ғуломо меган ин мардум ҳақ надорад меган барои анамун хесар якадом зиндагии хуб ранги дубай зиндагӣ кардан намедонам ранги намедонам олмон зиндагӣ кардан ранги намедонам швейтсария ранги норвегия иё соҳиб шидагиян анамун чизошона соҳиб шидагиян римская империя буд ман шуморо мегӯям римская империя буд хеле байрақ дошт агар коргарои мақомоти ҳифзи ҳуқуқ тамошо кард байрақ дошт ҳам байрақши хеле хам мекард мерафт як инамин территория олмонда бошад ино тан додагӣ нестанд наоборот урусо тан додагӣ римская империя ино тан додагӣ нестанд олмон тан додагӣ нестанд бисёр давлатҳои инамин аврупоӣ тан додагӣ нестанд инамин нидерланди инамин например чи як қисмати франсия норвегия инамин швейтсария ино тан додагӣ нестанд ҳам байрақша поён мекард айболи асп солдаташ вақте ки шефи ҳамун клан буд территория буд клан и даври қадимда ҳамуна мачак мекард империя ринда саҷда мекард ҳама чизошонро мегирӣ иён мачак намекарданд касе ки айлин ану байношон ҳамура мачак мекард ку хидшон мекиштанд даҷа заношон мекиштанд ҳамун шоҳа намедонам ҳамун территория шоҳуш бошад байрақи ҳамин римиҳои мачак кунадагар барои ҳамун ресурсу ҳама чиза доданда мачак кунадагар ҳамун зани барангиш мекиштанд мардака шоҳ мефаҳмед шумо анами хеле дастигнут караги ино дастигнит кардан анами хеле мешавад ман ҷанг намехоҳам ягон кас ҷанг намехоҳад шумон кати шумон просто ақла кор фаҳмон ман далшеша мегӯям ақла кор ман фаҳмон ҳама партизан шав ту намехоҳӣ территорияи худуда начальник милиса шавӣ территорияи худуда прокурор шавӣ территорияи худуда сардори намедонам амният шавӣ территорияи худуда намедонам сардори чаҳс шавӣ ҳар чизе ки ҳаст раиси ҳукумат шавӣ раиси налог шавӣ раиси ҳар чизе ҳаст территорияи худуда соҳиб шавӣ ҳақ надорӣ ту ҳамҷа таваллуд шудаӣ агар инам ин территория ки ман шаҳре ки зиндагӣ мекунам зиген ном дорад агар ҳаминҷа ба ҳайку сардори налог шава ҳамин зиген аст ман шуморо мегӯям бидро бин интернет қати бин бидро шаҳри зиген навис германия ратҳаус бугӯ бургермастер навис фаҳмидӣ ина олмониш ки мегӯям навис ҳамин зиген аст политсия зиген навис ҳамин зиген аст ҳамаш аҳминҷа аст амният ҳамаш аҳминҷа аст аҳмин замин аст ай дига ҷо наомадааст нест ҳама ҷои олмон франсия ҳамамхе британия ҳамамхе швейтсария ҳамамхе норвегия ҳамамхе любой давлати пешрафта ҳамамхе америка ҳамамхе чӣ ба ани мода айки ҷоай ҳама медонад ки айки ҷоай ман у мардума ҷудо намекунам и ғуломдориай и феодализмай як минтақа мебиёд хича феодал эълон мекунад як минтақа мебиёд хича ғуломдор эълон мекунад
یک منطقه میبیاد زنو فرزند دیگه منطقه تجاوز میکنند. کیان او؟ کیان؟ پروستا انسان نه. پروستا چتلاوی او هیچ که نیستن. من میدونم. چی با؟ من 11 سال کارمند مقامات حفظ حقوق بودم، میلیسیا کار کردم. برای چی همه اوگالون روز ده سیستم اوگالون روز ده کار کردم من. همه اوگالون روز کی کارگرای خوب است. برای چی همون شاروخ начальник اوگالون روز کی республика میشه؟ سوال کیه او؟ ای کی جامد؟ همه آدمای بساط هست هم درونده. همه کادرای ماشینی هم درونده. کادرای بقوت بسیار در مقامات ده. چی به او کیه؟ او را استوریاش زاپیساش یک چیزاش ما داریم کو اگر ما او را نشون تیم پروست او هم توجیه ای نمیدونم من نمیکنیم تایی کار رو. همه کارگر است، همه اپراتیو میکنی بقوت. چی به همون؟ او ای که جومد شما چی به همون را گوش میکنی؟ نمیدونم. شما اکثریت کار ما کار کردیم شهر دوشنبه کار کردیم. بسیار کادر دارد شهر دوشنبه هم. نمیدونم نوعی توبه مرکز کادروی بقوت دارد. خطلون هم کولو نمیدونم اینم گیرد وانش قرغون تپا کادروی بقوت دارد. چی باید شما کادری محلی تون روبار نیتگده؟ شما دام اینه شما را پیش کنند همیو همه چی ده حساب نمیدونم ریگر سوخت چی با یک تا هم جانگیر موندم برش تا عبیزت نه یک تا آدماشون میمونم. این همیشه ده من باشم بری من عبیزت نه یک تا آدماشون بری من یگان کس نمیگیرم دکور شود گرم یگان منطقه نمیگیریم با هم خیلی هم میکنیم تا همون نمیدونم اینم دیشنبه را میگیریم بدخشان را میگیریم اینم سوق را میگیریم شهر دیشنبه را میگیریم دیگراشو با نمیگیریم دکور شود گرم. ما اینم خیلی ما بسیار موخی شما کدین کوخی مورا ما خیلی نبودیم کو شما ما را جدا کدین کو نه که ما جدا نمیکنیم ما گو هست بچه‌ای که هست برای ما ده ای همه این مناطق ما ده توجیک هست دیگه چی نیست. لیکن کنترل او کنترل تون نمیدونم امامالی را خیر کنترل کردیتون همه را دزدیدین بردین همین روز را رسوندین. حقوق آزادی انسان شهروندان مالکیت دولتی حمایت کنین کارمندان مقامات حفظی حقوق اوجد اگر می نویس که حقوق آزادی های پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان و اهل و عائله او میگفت شما همون را فقط حمایت میکنید. قانوناتون پگه گفتگی نیسته. پگه شما یک چیز شد گریزه کشیدین شما میگید شما در همه قانوناتون نشون میدم میدونی همه قانونات میگن این دولت ها میگوی میدونی که تا ایروی همین کار کردی میگوی ها میگوی چی به تو طرفی او را حمایت میکنی اونجا آدم میکشتن حقوق انسان ویران میشه این صورت این زبس حوض نشان نداده استن وقت سوال میبینی نشان میتن زیخ نشم همشه زبس گروه مونده استن نشان میتن بچی سوال جواب میتی تو حقوق انسان ویران کنه میگه ترانسودود میکنن میدونی جزاش چیه. بعضی دولت های اروپایی ده جزاش رنگ اونو صدام حسین چیکار کرده بودن که دور کشیده بودن هم خیلی های سلوچه اینه که همون دولت ده میافتی که قانونش هم خیلی های و درود میکشن قانون قطعی تو حقوق انسان ویران کردی میفهمی تو شوخی نفهمی را و پول دارن و میگریزن و پولشون سپاسد میکنن برای چی پول میدزن همون چند قایی که پول میتن همون عمرشون دروز میکنن پول داده عمرشون دروز میکنن تو داده نمیتونی 100 میلیون هم دزده باشی داده نمیتونی میلیارد 1 میلیارد هم هیچی نمیشود برای نمیدونم 1 سال شاید زندگی کردن هم دولتی که تا افتی اما ادوکاتوت کشیده میگیرد اما ادوکاتوت که تر حمایت میکند همو کشیده میگیرن تا هم پول ده به پول میمونی و به پول میمونی با میتد موده مردمی میشد که حکومت با موده میتد خودت میدانی که همه آدم پولش تمام شد با سودکش میزنی که تو میدانی که همه جای همه جا همه خیلی سیستم کار میکنن تو من خطه برابر من یکگان جدا نبودم یکگان کارگرگی نیستم من
ایرا میدونه ایرا نبلودت کرگیان ای دولتو گوجای رفتیم پودا زدگی اخر توجیکی خدم زدگی ای میگم بو چیکار کنم میگم توجیک بودای میگم برای همین مردم باید همه کارگرای مقام میلیتیا امروز ایدی کاسپی که یه بار دیگه تبریک میکنیم و شما تنسیتی خانوادی خاطرجمعی پارتیزان شوید آزادی خواه شوید خودت دان خداوند داند کار کن من تر نمیگم کار نکن نه کار کن تنها درند نشو اول درند نشو تو درند نشو چه شدن من در برو من همینجا میگشتم که اینجا پارتیزان بودم من هم سال کار کردم نفهمی تو برنده آدماشون مونده ای که توغری نکردن نفهمی یگون کس نفهمیدم همش هم میدونستم چیکار میکرد یگون توش نمیدونست لیکن پروستا خودت پارتیزان شد خونه دسویت نداری که شتگی یاز ردوایی که نمیدونم افیسری نمیدونم خونه سویت نداری بنزین ماشین بنزین ندارد بنزین ماشین اوپلی شکستگی های 06 شکستگی های جیگولی کونه ای او نمیدونم جیب قطی گشته استم ماشینای خون گرم خوش رو قطی انا همون حقی قطی انا همون راست استادنی کارمند میلیتیا راست استادنی کارمند امنیت راست استادن خدمت شبانه روزی کارمند وزارت مدافعه انا همون قطی انا همون راهبرا تایکو انا هم خیلی لباس پوشته گشته است انا همون کماندیر تایکو نم начальник تا میبینی کو وایما دارد کو اپشتی تا местные همون تریتوری همون ناحیه تو تو این همین 55 شهر ناحیه باشی местные ملیسا گوش کن местные امنیت گوش کن местные پروکراتورا کار میکنی گوش کن местные تمام مقامات حقوق کار میکنی گوش کن 55 شهر ناحیه تو سویت نداری انمون دنگرگیش آوردگیش سویت دارد انمون ناحیه تو دا شهری تو دا انمون سویت دارد خودت خلاصه برو که انمون начальник آورده مونده که او سویت دارد تو سویت نداری تو سویت میپرسی زوره میکنی او دورا تو کی ده خدمت کردی فیادال ده خدمت کردی غلاندور ده خدمت کردی برای چی современное рабство نومش به دموکرات بردیان این همین 80 سال شد خودشونای همه را دزیدستن خوردستن این طرفش دامم خیلی کردگیان همه را گوشت زدیان لپشره یگون کس گاب نزده دوشاگ نداشته یگون کس همیو را گاب زند من هیچی ندارم من گاب زدم میگیرم من вообще فتیستان کو آدمای دارم کو زوراشون вообще یوقتی گاب نمیزنن نه کلونش کیم نه مایداش کدی نه خوجایی نه همه وقتی گاب نمیزنن همون آدمایی که من میشناسم پروست من برای مردم خستم دیدم من کار کردم من خودم راست ایستادگیم پریکلیتش ده پریکلیت امامال رحمان این همین روزی میلیتیا گوش کردی تمارا گوش میکنی با دقت گوش میکنی بچه ای تو 4 ساعت 5 ساعت میلیسا را راست میمونی کوچه دا امنیت کردی کی تو یا با سوال تخده ده تو کی نمیدونم 8 ساعت 10 ساعت راست میمونی برای هم گذشتن اون ماشین تو اگر مردم قطی باشی چی بای مردم میترسی مردم راست میمونی اون مردم بعضش نمیدونم اوقات ساز نمیخرد گشنه من خودم کار کردگیم گشنه و تشنه ایستادگیم من نو من چه ایستادگی نیستم مارشیروف خدا رفتگی نیستم میگریختم فقط ای مجلسات میگریختم نو دیگران میروم میایستد اونجا گشنه ایرم تشنه پاپوشی ندارد نمیدونم پشت نیمش نمای کابینتش نسکی تنک کردگی اکثریتش چیکار کردی تو یه بار فکر میکنی ایخونات برآمدن که ایخونی گرم کرد میبروی ماشینی گرمک نمیشینی فکر میکنی که مردم تو ده غلامه افسرات تو ده غلامه من افسرم اینه من کار کردم 11 سال من حق معنوی دارم گپ زدن ده تو ده پریتنزیا کردن ده حق معنوی دارم من 18 سال عمرم هایکو ویس سیلوی استرکتور به صرف کردم من حق معنوی دارم گپ زنی ده ای خدمت حربی 2 سال میگه که اینو جای سر کردم من حق دارم تو ده گپ زدن یگون کس حق نداشته باشد کو من حق دارم چی با اینا
چی به افیسرو گشنه، چی به افیسرو تشنه، چی به افیسرو لیباس ندارد، چی به افیسرو شرایط خوب ندارد، چی به افیسرو ماشین ندارد، چی به افیسرو خانه خوب ندارد، چی به گشنه میمونه. سوال او رفیقای من او قطی من کار کرگیان اکثریتش قطی من بودگیان لوبوی جوده چی به تری میکنی؟ تو کی؟ ترا فرزندت خدمت کرگیه یگونتش همین شورخت خدمت کرگیه 2 سال اقل армияда یک بار پرکریت رفته خودت برای قبول کردن راست ایستادگی نمیدونم 3-4 ساعت نه دیگران میایستد سوید ندارد بازش در شهر نویو سوید ندارد کارمند میلیسیا کارمند امنیت نمیدونم ماشینش بنزین نداره شب که تریوگا میتی امامعلی نمیدونم چیز مرچی گزیده میگه امامعلی رحمان مرچی گزیده باید تریوگا بته میگه همه دا تریوگا میتی مردم پادستава نکنین озодихоҳои пастава накунин одамое ки пастава кадестин телефоношона гирифта изяти кара чӣ мекунен комментария менависен телефон мекунен агентотонда гумоштотонда ҳамаша дорем мо бугун ки анамин давлатҳо будаги агентотонам вазияташ безеб мешавад ман дорум просто уям тоҷикай терпен доштаистам агар не ҳайку шикортон мекунанд фаҳмидӣ ва ӯ намедонам гирья нола баромаде ки хитона кино мекунен уқате ки намешавад спасад карабад барои ки факт есть факт ман факт мебурорум худам сар натиҳам через каналҳои партизаним сар метам ин канал например гап мезанем мо бо каналҳои партизанӣ дорем анон каналҳо хати сар метиҳем озодихоҳ журналист блогер любой кас бечақа нашав мон гап занад ҳаққа гап занад иҷозат бите ҳаққа гап занад пулата гап занад суми ту дуздидагита гап занад суми барангиҳо дуздагира гап занад ана ӯ ҳаст ин муборизаи синфи коргару деҳқон синфи коргару деҳқон бисёр ҳаме моро ту сер кара метонӣ ина биро ҳозир бугӯ ки ман ҳамада хона кара метам кӯчаотона асфалт мекунам свет метам шароит метам кор метам мо бас мекунем инами ҳозир бас мекунем ҳозир инами бас мекунем мерем тамом ягон чӣ кор намекунем ҳамин деҳқонӣ кара мегардем инҷода гандум корда намедонам ягон кор кара ту шароит кун мода кӯчаи ман асфалт бошад ман барои ки 5 та заводи тилло дорам хонаи ман да свет бошад хонаи ман 2 этажа бошад ҳамаи шароит дошта ту мекунӣ мада ҳеч ки намекунад ман 18 сола туда сарф кардам ку ман хизмат кардам 2 сол давлати ки ту авлодӣ карагӣ намедонам хондум ман намедонистам ин чизоро падари ман агар раис мебуд мегуфт ки ҳамин давлат авлоди ай хизмат накун бачам намекардам намедонист охир то ҳамаша фаҳмидам ки вақт гузашт ҳамара мефурӯхтагӣ ти хоҷадор худтоне ягон кас хоҷадор не мардум хоҷадор намешавад хоҷадорам шумоен ҳамаш худтоне пулам шумо мегирен ҳамаша шумо мегирен мардум ягон кор намекунад ягон офитсере ки ам мардум буромадаги вай ягон путат намекунад ягон вақт путат карагӣ нест ман ҳамаша медонам барои ки вай фикр мекунад 2 сол хизмат карагӣ иққа сол хонд азоб кашида вай фикр мекунад як коро карам ҳамун чизе ки мекунад ама одамои худтон мекунад бо ҳамора ранге ки намин мардуми оддӣ мегирен результат мекунен бо дарни мақомотам анамхе синфи коргару деҳқону бачаш ки ранги ман кор кара хизмат кара омадагӣ бо ҳамора мегирен результат мекунен худтон пастава мекунен коррупсия кати аксариятш зиндон кардагӣ шумо кардагӣ аксариятш ҳам коргарои хубай ман мешиносам бисёрш унамун бачаҳои коррупсия қапиданда унамун фирӯз буд намедонам бисёр одамо буд намедонам унамун одамои хам аксариятш куш буд пул гирифта буд лекин ҳамуно ҳама шогирди ки буд падари шорух буд саид фаттоҳ буд барои чӣ саид фаттоҳа маҳкам накардам савол барои чӣ барои чӣ ҳама шогирдои ҳам буд ку
برای چی محکم نکنن؟ اپروس ایکور گرفتم چی با؟ او را بخشیده می شود، دلیر امام علی بخشیده نمی شود، عزت امان بخشیده نمی شود. عزت امان پول گرفتگی نیست، دزدیده پول بیرون ده برآوردگی نیست. یا دلیر امام علی یا نمیدونم بچهای بدخشان، امرالدین، چهارشنبه، هر کدامی که چند آدمی که محکم کردین شما عفو کنین او را آزاد کنین. زچم شما آدم او را محکم کنن؟ چیکار میکنی؟ ای محکم کردن تو چی؟ ایزولیاسیون کردن همون آدما چی در کار تو ده؟ ایزولیاسیون کردستی. اوجا ده خودت ایزولیاسیون میکنی، این دولت ها میآید خوجاینا تا میگوی ایزولیاسیون میکنن مردم. حتی با آدمای خودت کی ساختگی آدمات ایزولیاسیون میکنی. چیکار میکنی؟ دیگه داشتن نمیتونی تو اینترنت های. انا میره فکر کرده برآمدگی هم. همین شما ایزولیاسیون میکردین پیشتر دوری اودو 89 92 اومدن در ایزولیاسیون کرده بودن که بسیار روشن فکر و عقلویا با سواد و بدل گرده‌ها محکم میکردن چریز امنیتوی هر جا با سپورش میدادن پول میدادن که همون فریم محکم کن که ما وظیفه را بگیریم بدزدیم فتا. لیکن اضافهش نمیتونین شما. اضافهش دیگه خیلی توپ خورد، دنیا توپ خورد. همین را فکر کرد دنیا. همشه خلاصه برآورد، ریشه‌ای برآورد که اینه خیلیش نمیکنی. فهمیدین؟ چطور پولای شما خواه همون دولت ها داره. همین دولت ها داده. این همین دولت ها داره پول شما. من میدونم که آخی پول شما یکون شده نیست، همین دولت ها داره. نون همون انالیز بکنین، نون همون روز رادیو آزاده همون از طرف امام علی رحمه یک از گاب زد، ای طرف یک از گاب زد، همون را گپش اهمیت کنین، انالیز کنین، انالیتیک شوین. همجا چی گفت؟ هم وقتش ده اونو پرزیدنت سویتنیکش بیدگی گفت که وقتش ده سید عبدالله نوری بود، ما آلمان رفته بودیم، همونجا ده حالی محیدین کبیری رئیس نبود. هم من میدونم کجا ده استاشنیک شما ای کجا کار کردستین کدوم یایم اینستیتوتای پالیتیسکی دوران برادرها پالیتیسکی اینستیتوت دوران سویت میتن پول خطی دانش دارن که برای اون که میرن ایزوچار میکنن مردم سویت میتن بوده و میگیرن همون اینستروکسیون میگیرن مکیاولیسم برزیدی شما استفاده میبرن یا پول کار میکنن. عقل دارد، سواد دارد، پول عقلش کتی مردم برای اداره کنیش عقلش میتاد او میخرد عقل او را شما را اداره میکند. این گناهگار نیست، این سواد دارد که ایده ای باید ایده ای را من یاگون چی نمیگم. لیکن پولای او همش اکثریت همین دولت ها دارن، یگان جدا نیست. تنها پارتیزانی خودت دانی خدا داند، اکانتت هم هیچ کی نداند. نامای پادپول نیکتیم کارمندای مقامات حفظی خدا میگم نامات پادپول نیمون، اکانتات پادپول نیمون. بعضی نمیفهمی کو چوتکا گوش کن گپا. اکانتات پادپول نیمون، چوتکا پارتیزان شو گوش کن، زاپیسای مرا پایان شام بین، همش انالیز کن خودت. آدمی با فهمی با عقلی میفهمیدگی انالیز کن، خلاصه برو پارتیزان شو. پارتیزانی آزادی، پارتیزانی زندگی ارزنده بر رسیدگی یگان چی نیست. زندگی ارزنده با یگان پارتیزانی میرسونه. من دیگه متد نمیبینم، دیگرش کنترل میکنم، میکشم ما کنترل میکنه. اون تیلو رو میگرفته یا امام علی برای رمضان شما دو فهمونده است یا هم نمیاد داده بخشش ده میکشن همون رو. زندگی میخواهیم که با زندگی بخواهیم تنها پارتیزانی خیلی پارتیزان شما خیلی چون میتنه. فهمیدین؟ همین دولت هایی که هست همونجا دا اپریدیلونی پرسنتو دارد نوعی دستیگ نوت کرگی باید همون دوبای دیگه لوبوی دولت دستیگ نوت کرگی سماتریا ایسون پارتیزانی شون پارتیزانی هاشون رو نمیشناسد باید. همون آدمایی که تیلو رو میبرد همونو پارتیزان رو نمیشناسد. برای همون حکومتش هم لوبوی دولتش میگود که اون نمیشناسیم و قارش بیاد پارتیزان رو میخیزد. میگود این دولت جزیر میکنه. میگود او میگود که لوچی داکار نه او میدوند پارتیزان کجای هجوم کنه. پارتیزان این دولت میدوند که همون کجایی که همون رسورس های همونجا رو میرد بلاکاد میکنن، بلاکیروف میکنن، نگیرد گفته خوجایینو آنها که خوجایینو که نگیریف اوجا اتوماتیک که یو همه خیلی استفاده همه خیلی میبرن، همه خیلی تاکتیکا کدی دولتشون پیش میبرن، زندگیشون خوب است. یک طرفش این طرف میگیرد، یک طرفش این پوزیسیون میگیرد، یک طرفش دیپلمات میشد، یک طرفش میگود که
ман қатъи мардумам айноми мардум мебурад ана хел зиндагӣ ободда мебарад хеле нест ки буро озодихоҳа сиё кун намедонам бугу вақте ки гуфтум ку ина анамин як кино буромадагӣ кино даже оидаи намин ҷорҷ оливер ҳамҷа нависагие ки во времена всеобщей лжи говорит правду это экстремизм ҳамина чӣ ба ҳамин киноҳои уже буровардаистанд савол да логически фикр кунем инам қавудан барои он ки уже тамом всё ложь тамом ложь пеш намерит дига ложь қатӣ мебурои ростша мегӯӣ тасдиқ мекунӣ гуноҳата хатота айбата тасдиқ мекунӣ тамом всё дар замони мешад дар замони дуруғи ҷаҳонӣ ҳаққа гуфтан ин экстремизм ҳисоб мешудааст ҷорҷ оливер лекин ҳамин чизо уже поступенно ӯ бозиҳо ӯ сохтано ӯ намедонам миллати тоҷик дига ӯ миллати соли 1989 не ки шумо созен як чида бовар кунан ҳамонҷуда афтан не ҳамаш партизан шуд аксарияташ партизан шуд аналитически институтҳои давлато чи дохил чи берун истодгоҳаш таҳлил карданд аксарият партизан шуд тамом мо уже дига функсия гузаштаистем ман уже дига чиёро тайёр кардастам барои ҳамо одамое ки бозингарои сиёсӣ мегирен хитона ӯ бозиётон намешавад рости гапа мегӯям шумо акаен но дунё пеш рафтаги мо дига хеле кор мекунем бачаҳои ёшем мо камтари хеле сабраж фикронӣ мо тезтаракай назар ба любой чи барои ҳамақа мо танҳо барои мардум кадистем мо мехоҳем ки мардум хушрӯ зиндагӣ кунад барои зиндагӣ арзанда кадистем барои дига ягон чи нест ҳамин партизан хеле чизо рӯй кардагӣ буд намедонам ин ҳамҷа ҳамёра монум гӯш кунем ха изоҷон беҳтарин барнома кардӣ то давоми гапот мада маълумот расид ай самти хатлон бачаҳо командиро айдурун ҳастама дар оха буромадам мега ки хусусан бачаҳои дуруни ҳусей бачаҳои тарафи фархор муминобод ҳамин шахсиятҳое ҳастанд ки баъд аз тарафи дуруни шаҳри кулуб кӯчаи первоимаи поён махсус бузург ҳастанд ки ин меҳнат барои эмомалиҳо калонаи эмомалӣ ҳифз кардани ҳамин қадрат чикор мекунанд хуб мо ба мо гуфтанем ки айнуми мардум айнуми партизаное ки айни ҳол тайёранд айни ҳол шуморо огаҳ кардесанд дур бестен як қисми дигаша аврупо рӯй кардагиянд як қисми дигаша туркия рӯй кардагиянд як қисми дигаша бо чанд давлатҳои зарубежа ном гуфтанда инамо огаҳ кардесанд то ки баъзе акаен баъзе амакиен баъзе намедонам бо модарен пешураи фарзандотонро бигирен пешураи фарзандотонро бигирен ки эмомалӣ аниқ гирехтанияй аниқ целиш ай ҷумҳурии тоҷикистони диктатор мегрезад бидонед шумо ки майда мешед накоен партизан ҳимоят накунед эмомалиро мо мегӯем ин шахсиятҳое ки ай минтақаи мусеен дар пеши ғазаби мардум ку ранги қурх майда мешед фурӯмӯш накунед ки мардуми минтақаи хатлон дар ҳимояи эмомалӣ шумо миёнтон вобастагиед сахт залал мебинед ман худам як командири минтақаи хатлону огаҳтон кардесам ки сахти бад залал мебинед мардуме ки дар ҳимояи эмомалиед круги ятимуфен круги думоди эмомалиед круги хуршеди генералед думоди эмомалӣ думоди нуруддин чинум дора анамо сахт залал мебинед бачаҳотон дар аврупо дар ҳар куҷо куфтесанд бачаҳо дар маълумот метан айдуруни амнияти осеи кулуб амиҷо мода партофтесанд ки инами одамо рафтагиянд огаҳтон кардесам сахт залал мебинед ресурса ай дасти мардум гирифтан ба эмомалӣ додан ҳимоят накунед эмомалиро
اینا ما با میگیم تو حمایت نکنی که سخت زلال میبینی این بود حقوقی بالای مردم این خطلانه که در حمایت امامالی و کلانه امامالی هست. سلامت باشید. رسیدن با زندگی خوب، رسیدن با زندگی ارزنده چی بوده؟ رسونس 5 کیلو 5 کیلو برای هم خودی شما هر یک شما منطقه با منطقه شهر با شهر بدونید که единство شخصی که بازی حمایت حدیث اکثرش مردم منطقه خطلانه دونی واسه بسیار عزت مردم اکثری بچه ها خبر دادستن که منطقه درونی خصوصا وسیعه. برای چی؟ برای که مردم وسیع خود چیه؟ اکثرش بزی خوشهلی گنرال فهمیدین؟ ما میگم تو که مردم وسیع مردم فخر مورد بود منطقه درونی کلوب بدونی که چرا شما خطای ارتفاع امامالی رفتیسین دیکتاتور حمایت کردیسین روز میشوه کو احوالتون کو احوالی بد میشوه. اوگاهی بود از طرفی پارتیزانای منطقه خطلان اینا ما رسوندون ما میگم تو اروپا دا نام بانو ما با این صورت شما رو نموندیسیم با این خودی نموندیسیم که شکار شما آسان شوه. ما با شما تز مدرس بگیریم فهمیدی؟ شما خیلی فکر نکنین که روی خدا نیستین لیست اومدیسه روز با روز لیست اومدیسه بچه های امکیوتون روی کردیسن مودا بچه های امکیوتون بدونین نزدیکای خطون کو وایم شما بزونه میگم بعد یک بلندی میگه تا ده سرشتی اینا میگم وام نکنین مایده میشین اوگوهی از طرفی پارتیزانو از طرفی که شما مردم از ظلم کردیسین بدونید که این آگینتو سخت زلال میبینین این اوگوهی بود برای شما مریض که گماشته مخفی و غیر مخفی. اینا دیدستین ایدرین توجیکستان گاب زدیسان ایدرین توجیکستان یا پارتیزانا یا تمام جو خطی بعضا خطی معلومات تو دورم ما دوریم ما همشه دورم ما گفتیستم که ایمپیره شدگی پارتیزان ایمپیره ما شدگی من شما دا اشکر میگم من شما دا هست ما گوشه علاقت میکنیم دیگه دولت ها خطی صحبت میکنیم داجه برآمدان ما اهمیت بتین لیش نگپا نمیگویم فهمیدین گوشه ما را گفتیستم که اینم خیلی میکنیم همش اجازتی مثال هر یک برنامه ما اجازت ادوکات های بین المللی که میکنیم که چرا بگویم چرا نه فهمیدین همش قانونی میکنیم دیگه نو عملی پارتیزانی میگی پارتیزانی متدی ناوقتی میکنیم متدی که قانون های بین المللی ویران نمیکنیم حقوق انسان رنگ امامعلی رحمان میگه که حقوق انسان партизанов вайрон намекнут. Человеческие права, международные человеческие права мы не нарушаем партизан. Мы будем воевать современными методами. Современными методами, если все меняется же, а нам метод хотим, но не нарушаем международные конвенции о правах человека. Все. برای نمکه ما انم خیلی مبارزه میبریم امامعلی تا همین مرا دیدستی چشمای مرا بین کو خودت میفهمی که من میبرم من یکم روز گفته بودم هر کسی که برزی دینو خیست من اینم چشم مرا بین میگم که میبرم تو لوبای کسی که خیست نم اوورن من میگم شما من میبرم شما نمیدونین که جد چی گپه پروست من همه میگم که ما برای زندگی خستگیم تمام ما دا وظیفه مردم خودش انتخاب کند رهبرش همونجا همه کادرای هم لوبای خ اسپیشالیست هم درون ده های درن میلیسه ده هم اسپیشالیست های درن امنیت ده هم جدا پرزیدنت شما هم اسپیشالیست های مردم خودش انتخاب میکند اسپیشالیست مردم خودش شخصی ارزندش انتخاب میکند ما تنها برای زندگی ارزنده خستگیم و با مقصدمون میرسیم برای اینکه یگان نیتی غرض نداریم دیگه تنها برای رسیدن زندگی خوب دخستگی دیگه یگان چیده همه کار میکنند هر کسی که همون داخل ده هست همش کار میکنند پروست نکنین ظلم مردم ده میگم مردم ده ظلم نکنین مردم ده سویتا بتین 13 تا سویتای گیسی خورد و کلان ما ده سپیشالیست های سویت اینمی سویتچی هایی که پارتیزان همش روی کردگی چند که استحصال میکرد چند که میفروشد همش داریم
چند قپل میگیرین همش داره. وقتی که شما 13 تا گست داشته در تاجیکستان سوئد نیست میدونین چیکار تو میکنین بعد نمیدونم هم تریزه پریزو بعضی پارتیزانو یگون چی پریدومان میکنن این پارتیزانو خب من نمیدونم کوفی من اینجا میشینم گام میزنم یاد گرفتگی هم پارتیزانی را چون عمل میکنن چی اینفورماسیونی عمل میکنن چی در شبکه‌های اینترنتی عمل میکنن پارتیزانو گفتنیم که همه وقت از نظر میگذرونی معین میکنی انالیز میکنی ماسکیروفکا میکنی عمل میکنی فهمیدی ها این همین 5 تا پونکت چotka اجرا کن چی کارمند دولتی ده چی کارمند قطاری ده همه پارتیزان ده نمی از نظر میگذرونی معین میکنی انالیز میکنی فهمیدی انالیز میکنی ماسکیروفکا میکنی عمل میکنی 5 پونکت انا 5 پونکتی چotka کار کن همه وقت ماسکیروفکا اکاونت فقط علیش کن لوبای خی نام پام لوبای چی لوبای برآمد فقط فریدم نویس تمام کانال قانونی کانال международный система да кушаюже همش یگون چیز یگون کاری گپی غیر قانونی ما تنها آزادی میخواهیم زندگی ارزنده میخواهیم خانواده سوئد میخواهیم کوچه ما دا اسفالت میخواهیم شرایط خوب میخواهیم ماشین میخواهیم در همه چی میخواهیم ما رنگی که شما زندگی میکنین همون چیزا میخواهیم نمیخواهیم ما حق داریم این چیز دا میبریم تیتمانده این همه قمان ترا گاب میگم لوبای چی بگو مرا من گشنایم طلب میکنم من چی با ایدیگه دولت طلب میکنم ایتی طلب میکنم لوبای خی طلب میکنم حق دارم برای اون که من 2 سال خدمت کردم 5 سال خواندم 11 سال خدمت کردم 250 سوم بود نمیدونم معاش 160 سوم بود 180 سوم بود سر کار میکردیم ده تو این همه 1200 سوم 1250 سوم ماده میدادی خودت میلیارد میدزیدای چی با تی چاخ داری تی چی داری تی دا کروپسیا نیست ما حق دارم ارکن همه حق دارد هر یک افیسر ای قطاری تا گنرال شد لوبایش حق دارد طلب کند تو قطی خوجاینا چیکار میکنی بکنیم امالی رحمان ما یگون چی نمیکنیم ما ها میگویم کاری خود ما را میکنیم گپ داری گپ داشته باشه کو اینا برو تلفن میدونی آدم برو مردم دا زندگی میکنی مردم دا شرایط میکنی کوچهش اسفالت میکنی همش خونش به سوئد باشد ابلاوا نمیکنی جبرش نمیکنی ظلمش نمیکنی شوچکش نمیکنی سوئدش نمیبری فهمیدی غلامش نمیکنی ما صنفی کارگر و دهقان از اول تا آخر بر ضد فئودالیسم مبارزه میکنیم современный вид феодализма мы трудящие и рабочие крепостные будем бороться с феодалами и современными рабовладельцами в Таджикистане. Вот конкретный мой гапон. فهمیدین؟ ما مبارزه میبریم ما آزادی میخواهیم ما را حق نداری تو من برای за свобода слов من مبارزه میبرم برای свобода گپ زدن برای свободно نفس کشیدن خطابی من گپ میزنم لوبای خی ما گپ میزنیم ما حق داریم برای این چیز ما را مد هستی درنی اوچامود آزاد رنگ رستم نمیدونم رنگ سامان رنگ آزاده نمیدونم رنگ شاروخ نمیدونم رنگ کسی که از آزاد دنیا داوردگی ای مادر مایم آزاد رنگ فرزندای تو تولد شدیم ما غلام نیستیم و غلام نمیشیم و یگان وقت ایکو خدمتگار غلامدار نمیشیم و یگان وقت غلامدار هم نمیشیم این پرینسیپی پارتیزانی ما را چیزی میگوی بگو کجای جلب میکنی بکن یگان جلبت نمیگذارد ما на основании حقوق انسانی ایت طلب کردیم ما на основании تمامی международный законات را گفتیم مراجعت کردیم که شرایط کن مردم ده نکدی همه آدم ها همه گپا گفت همه آدمایی که برنامه ها دارد گفت فهمدید آدمایی که ساختگی آدمای استانویت کردی تورما کردی همش هم میدونیم آدمایی که درنی مخالف ده من شما را میگم
имрӯз пага айуҷа одамо мебурояд, имрӯз пага айуҷа ҷавоб метад эмомалику хонатон месӯзад. Ман шуморо мегӯм аврупода будагитам айку баҷо шидагӣ кадомат фурӯхтагику уз анам делои секретнтон ҳамаша партизано гирифтестай ки кира фурӯхтаги ҳамаша мо медонем. Баъд гуфт хафа нашавем. Мо специална группа тайёр кардестем даруни Аврупа инами давлатодам ки анами хеле одаморо мегиранд ман медонам куҷо бурданаша. Ягон кор накарад. Ман худам ташкил мекунам иша. Мо шуморо огоҳ кардестем ки бас кунен фурӯхтани мардума ки зану марда да мегум апа хоҳар намедонам зан намедонам ҳар касе ки бошӣ огоҳ мекунам ки ягон кас пасатон намекунад. Ягон кас пасатон намекунад ин майдонда. Ин майдон анам хеле майдон аст. Фаҳмидӣ ман инам хеле сохтагиам. Иҷода хеш нест, акон нест, бародар нест. Касе путат кард ҷавоб мегӯ. Как нада ҷавоб мегӯд пеши миллатда, пеши халқда ҷавоб мегӯд ки путат карди ҷавоб мегӯӣ. Мардума фурӯхтӣ ба манфиати ҳамон карди ҷавоб мегӯӣ. Аз записое ки пешиданги мо буд мо танҳо пешниҳод кардем ки оё ҳамино мардума интихоб мекунанд ё креслою власту пулишона интихоб мекунанд. ждак кардем ҷавобошон маълум шуд ҳаматонда. Ҳама дидести чӣ ҷавоб буромадистай. ҳамат фаҳмиди ки тарафи мардум аст, ки тарафи мардум нест. Ягона ба зиндагӣ расондан, ягона коргарои ҳамон дохилда будагиам. Шумодам ҷабр кам шавад. Шумоям соҳиби кору соҳиби ҳамон чизо шавен, ҳам коротонда кор кунен. Ҳама дарҷот исти кор кунӣ, касе ки хато кард, ҷабр кард мардумда ҷавоб бугӯд, ягона партизанӣ аст. Тамом. Партизан шав. Аз тамоми қишри оддӣ, мансабдор, коргар, деҳқон ҳама талаб мекунем ки партизан шав. Худдон, худовандон. Фаҳмидӣ? Худовандон танҳо барои зиндагӣ, барои хонат, инами хонат оз свет надорӣ ку, барои анамун партизан шав. Инами хонат да свет надорӣ ку, инами ман ҳозир гап задестам, ту свет надорӣ. Баъзе тамошо накардести, анамунда партизан шав. Анамунда бурда нишон те. Фаҳмидӣ? Барои ҳамин як бори дигар кормандои милитсияро бо рӯзи иди Каспитон табрик мекунам. Ман худам кор кардагим гуфта будам ман шумода. Худам дидагиам шабу рӯз гишнагӣ, ташнагӣ, дар хунук истодан, ҳамаша дидагиам шароито ки худат ҳамаша римон мекунӣ, плиткат намехарад, атаплениш кор намекунад, аделоро плитката худат мехарӣ, ҳамаша ман дидагиам, ҳамара гузаштагиам. Хизматда чихе унаму вақт хеле спиралои кулула буд даври солҳои 99-2000 ман хизмат кардагида спирало буд тари анам хеле буд ман хизмат кардагиам. Капуста хӯри ҳамара ман гузаштагиам хизматам. Чи армия, ай милитсия радавои кора ман сар кардагиам. Ай ППС қатори сар кардагиам кора. Кӯчада ҳам гаштагӣ. Ман шуморо мефаҳмам. ҳамара мефаҳмам. Барои ҳамин айку танҳо партизан шав. Зиндагӣ обод мехоҳӣ. ранге ки анамун роҳбароку ё боло-болоҳо аму хуҷаиное ки медизадам тиллоҳора мебарад ҳамаша ҳамуно онаму вазир боло-болода метан шароит поёнда наметан. О хушрӯ зиндагӣ мекунам, ора мегӯям ки худ хушрӯ зиндагӣ дор ку зачем ора гап мезанӣ мега. Ора гап назан мегад, о анам хеле рафтаистам. ҳо хоб шудааст пула мегиранд, лиш бихудшон шароитшон зурай, бачаҳошон зиндагӣ хушрӯ дорад, дигаро аҳамият наметан. این انامخه پریدلاژنیه. بالا دا شرایطی خوب میکنن، پایان گشنه نگاه میدارن. پایان مردم دا بد میکنن، مردم همه را بد میبینن. جنگ میدازن. و شورخیزانه. فهمیدین؟ ایرا شورخیزانه میگو. ایرا یا با منفعت مردم کار نمیکنن. ما شما دا تمام پیشنهاد کردیم. ما یگان وقت ایکو گفتگیم. همین шумо ҳолатое ки шудестаи глобални политически аренаба ҳатто ҳолатое ки бисёр ҳамун ситуатсии ҳатто ҷангие ки ҳаст, ман намегӯм номи давлатҳоям ягон чӣ намегӯм, хитон аналитикои бақувват ҳастен, ҳасти баъзе ҳамун хизмат мекунен, определённи пули состон метанозен ҷада шиштагиен, аналитикое ки президентда кор мекунен. Шумо худтон фаҳмидестен ки чӣ гап рафтестаи дунёда. Ман инамин خندیده چشم را دیدستی تو خندیده استای چشم برام که من بریدگیم بر وقت بریدگیم من دیگه خیمه برو خطون میفهمین شما نه شما باید انامخی حالت دا باشه تا خوجایینو تا نامخی حالت دا ای چشمای من فهمیدین؟ نه که من همه را حرمت میکنیم
ҳамаро эътироф мекунем. он чизе ки мардумӣ карандакор, ҳукумат бояд мардумӣ бошад, оппозитсияш бояд ҳукумата, бояд ҳамин парламента дуромадӣ Рустам шиштагӣ набошад. Рустам ҳамин девон тарсидеста бошад ки ҷанг мекунад озӣ ё якдигаша мехӯрад гуфта. Ин ҳамин баҳс бошад уҷада. Иша танқид кунад, иша танқид кунад. Оппозиция анамихел парламент бояд бошад. Анамихел система бояд бошад. Анамунҷада гап мебирояд, анамунҷада камбудӣ мебирояд, анамунҷада камбудиро ҳал кардан мебирояд. Анао аст ҳукумати мардумӣ аст. ҳамин абдел намедонам ҳамин маҷлиси шӯъбаи корҳои дохилӣ, вазорати корҳои дохилӣ мешавад, ҳамин радавои хеста ҳаққаша талаб кунад. Анао аст демократия, анао аст ҳақ талаб кардан аст, анао аст хуҷаини ресурсу заминаш. мо барои моддаи 13 хестагӣ ва то ахира мезанем. Моро намешиносад ягон кас. Моро чӣ коре мекунам бикунам. Неки мо уже фаҳмидем ки зиндагии хуб дар куҷо аст. Зиндагии хуб дар моддаи 13. Тамом. Дига ҳичи. Дига анамун соҳибое ки шумо дорен, ӯ соҳиботона чизе мегӯем бигӯем. Зуршон намерасад. Ҳатто бигиранд даже ҳаморо ҳам чӣ коре бикунанд зуршон намерасад. Тамом. моро намешиносем барои он ки мо ҳама партизан шудем. Аксар мардум партизан шуд. шумо чӣ кор мекунем моро? мо фаҳмидем. мо берун дуромадем, дарун дуромадем, ҳама ҷода будем, фаҳмидем ки чӣ ба шумо хушрӯ зиндагӣ мекунен. Мо свет надорем, гишнаем, ташнаем, кӯчамо асфалт не, мошин мо бензин надорад намедонам, девор мо афтидагиай намедонам, кришамо ов чакидестай. барои чӣ? мо фаҳмидем зиндагӣ гиҷода буда. кофтем, фикр кардем, кӯчаҳода буромадем, дига давлатҳода рафтем, омӯхтем, ёд гирифтем. Зиндагӣ гиҷода буда. Зиндагӣ таги помода будаем, мо намефаҳмидем. таги помо заминда будаем, мо намефаҳмидем. мо барои анамун замин мехезем. ҳар касе ки барои хоҷаҳош омада хоки замини мана мефурӯшад, ман мезанам қатиш. Чӣ хеле фаҳм. фаҳмидӣ? ин ҳамиқа гап мегӯем мо. мо барои зиндагӣ хестагием, барои ягон чӣ не, барои зиндагӣ. барои зиндагии арзанда мехоҳем мо. мо озодӣ давида меояд. мо зиндагӣ дошта бошем ку озодӣ ҳамин адвокатои вес созмони милали муттаҳид любой ҷо давида меояд. вақте ки мо зиндагӣ дорем. як ба умеди ягон кас нашав. аксар ар вазорати мудофиа, вазорати корҳои дохилӣ, амният, тамоми силавои блок ҳама да гап ҳамин ки одамое ки берунда ҳастану медонен худтон ки чӣ бо гумошта шумо тайёр кар роҳӣ мекунед бо ё чӣ роҳӣ мекунад, ҳамат медонед. анамунда дода нашав. чотка вазифата ҳар як кадомад иҷро кун. анамун либосата бин, амун либосата онам бобокалони анам партизан тайку туда оварда пӯшондагӣ буд ки барои он ки айку ту ҳимоя кунӣ. лекин айни ҳол хоҷаҳо чӣ кор кард? феодализмда бурд, феодалода кор кардестем. лекин озодӣ аз они мо, зиндагии арзанда аз они мо. ва мо ида соҳиб мешем. любой хел касе қати мо против аст, мо ягон чиш намегӯем. худиш медонад ки чӣ хеле мешавад. тамом. ҳама чӣ дорем. аксар одами мо дар дохил аст. 90% партизано дар дохил аст. 90%аш ҳамаш тайёр аст. ҳамаш тайёр, ҳамаш дар ҳолати омодабош аст. зинда бошен, саломат бошен. ҳамаро ҳурмат мекунем. просто иғво баъзе корҳое ки ҷудо мекунанд, ҳарчи бозиҳое месозанд, нафтен. хушрӯ анализ кун. ҳар якта бародари мани, ҳар якта қати ман қатитон будам бисёр ҷода. асос азоб кашидагӣ синфи коргару деҳқон. асос армия синфи коргару деҳқон. асос хизмати ҳарбида мерафтагӣ синфи коргару деҳқон. асос корҳои ки дар тамоми мақомот корҳои вазнӣ намекардагӣ синфи коргару деҳқон. ман аз синфи коргару деҳқонам. тамом. ман бо шумо ҳама қатитон. мардумам қати синфи коргару деҳқон. мардум ягон каса пачинатса намекунад. аксар депутат, раис, аксар одамое ки прокурор, аксар одамое ки кора пеш мебаранд, ҳамин
двигатели системаи давлатан синфи коргару деҳқон аст. фаҳмидем? ҳама қати шумо аст. ягон хел фикр накунед. просто хушрӯ таҳлил кунед. танҳо моддаи 13, надодани моддаи 13 ба дигаро, танҳо расидан ба зиндагии арзанда. мақсади мо анамин чист. чи авангард, чи гумоштаҳо, ҳар касе ки ҳастен, аксар системаи оппозитсион ки ақлоки дуромадагиен, ниятҳои определёни бадда ям истифода мешавад. аксари ту синфи коргару деҳқон матора пеш мебурдаги шумоен. уштагоне, ман медонам ин чиза. мо қати шумоен. партизано қати шумоян. силавои блокан партизано. фаҳмидем? силавои блокан. қати синфи коргару деҳқона. барои ҳамақа ҳамада зиндагии обод, бурдбориҳо, бародарое ки ҳастен, кормандои мақомоти милитсия, шумоно иди каспитон кади, асосан амниятам аз мақомоти милитсия буромадааст. шумона якум системаи мақомоте ки ташкил шуда буд баъди инқилоби ҳамун, баъди диктатураи, баъди империализму, баъди ҳамун шоҳигариҳо, милитсия буд ки ба манфиати синфи коргару деҳқон кор мекард. ҳар кадомат ки ҳасти ҳамун либоста пӯшиди, оинада диди, як бор таърихи ҳамин мақомота навис. гуглда худаш мебурояд хон. худат хон, фаҳм ки аз куҷо манша мегирӣ. аз партизан манша мегирӣ ва бар зидди партизан наравӣ. мо ҳамака ҳурмат мекунем, дӯст медорем. чӣ саволотон бошад буроед, мо суҳбат мекунем, мо гап мезанем. гапотон бошад, он чизое ки шумо мефаҳмед, барои амнияти худтона якун таъмин кардан, телефонотон дига бошад, аккаунтотон дига бошад, худтон медонед аксар коргарои мақомот ҳамаша чотка бикунед. фаҳмидед? буроед мисол гап мезда бошен, авозотона дига кунед, фикротона бигӯед. мо инамин майдони фридом аст, майдони озодӣ аст. озодии мутлақ, озодие ки танҳо ба мардум тааллуқ дорад. озодие ки мардум интихоб мекунад начальник милисияша. озодие ки мардум интихоб мекунад раиси ҳукуматша. озодие ки мардум интихоб мекунад прокурорша, судша. ҳамаша мардум интихоб мекунад. шумо ҳамун минтақаен, бояд ҳамун минтақада ту соҳиб бошӣ. ман не. минтақаи туда ту бояд соҳиб бошӣ. ман меҳмони ту бошам. ман даргоҳи туда рафтум, бояд туф накунам, ҳурмат кунам, эътироф кунам. ҳар як қоида, анъанаҳои миллӣ, территориалӣ, например, помирба як анъана ҳаст, бадахшонба, зарафшонба, суғда, например, хатлонда, бояд ман эътироф кунам, ҳурмат кунам, арҷ гузорам. ана ин аст мақсади мо. мақсади мо анамин аст. тоҷик ҳаст байни мода, дига ягон чӣ нест. ягон минтақа, танҳо тоҷик аст. барои тоҷикистон ва тоҷикистони озоде ки танҳо барои зиндагӣ мо хистагием, зиндагии арзанда хистагием. мо дига ягон чида хистагӣ нестем. барои ҳамин он касое ки феодало, ғуломдоро, феодал ва ғуломдоро да мерасонун ки ҳамин чишми мара дидеста бошӣ, то бибин ки ҳам хуҷайнот айку дига давлатот анамун та зуруш намерасад. ман ошкор мегум туда. уверена мегум ки феодал, ғуломдор ай аспит буфуро айку. буфуро чизу чорае ки мардум ба ғорат карги битеш. пака рана ур ягон давлати дунёда тара қабул намекунад. ғуломдор да мегум, феодал да мегум. ин синфи коргару деҳқон. ҳар чизе ки ҳаст, мо нон битем, нон мехӯрем, ов битем, ов мехӯрем. мо танҳо барои демократия, демократияи мутлақ, чистая демократия ба ҳамин майдон омадагӣ. чистая демократия. мардум интихоб мекунад, мардум таъин мекунад. бойгариҳои давлатӣ ҳамаш аз они мардум аст ва ба манфиати мардум истифода мешавад. ана ин аст принсипи мо. зинда бошед, сарбаланд бошед, ҳаматонро ҳурмат мекунем, эътироф мекунем. як бори дига табрик, идотон қати кормандои мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, кормандони милитсия. аксари шуморо ман мефаҳмам, ман худам кор карагӣ. идотон муборак, тансиҳатӣ, хонаободӣ. танҳо расидан ба мақсад, танҳо расидан ба мақсад ки зиндагии хуб аст. ин чӣ аст?
Partizani. Zinda boshin, salomat boshin.